Зен, хубен, тинҷен, бародарои азиз, мардуми дохили Ютуб? Чӣ гапу хабарай ку? Гав занем, бародарои ғариби ман. Ғариб, чӣ ҳол дорен, апаву хоҳаро, акаву додаро? Бекор мондем дар ҳами хона, гуфтум, як прямой эфир кунам, қати бародару хоҳарон чахчах намекунам, қати подписчикон. Акам подписчик гуфтан камтарак хеле калимаи хелие аст, гуфтан да неудобно, не? Бародаро, хоҳаро бо приятно. Чӣ гап хабарҳои дига ку? Нақл куне ягон чӣ. Э, бачаи чӣ хеле подписчикои ман. Алло, овозом омадестай? Овозом созай, бародаро? Ку нависонен дар поён, овозо чӣ хелай? Сози, Исмоил, алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Созтен дорен, созен? Овозом соз омадестай? Э, гап нест, зинда бошен, мардум. Чокари, ҳамсоя? Зинда боше, мардум, ҳама каса хубе нохи. Бародарои ғариб, мардуми тоҷик, чӣ ҳол дорем? Айна мо айни замон қарор дорем дар деҳа, дар деҳаи Симиганҷ, хонада. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Иван Иванов, э, бачаи номи русӣ нависонде. Константин Селиозонов, ака, свет ҳастай? Не, свет нест, свет нестай, свето нест. Свето шаво мешаву саҳар, короче, шав саатҳои 5 да метиҳанд, саатҳои 5 да метиҳанд, саатҳои 8, 8:30, 8, ҳами хел, короче, 9 да мекушанд, 9 да мекушанд. Боз саҳар, саҳар, короче, саҳар саатҳои 4 метиҳану саатҳои 6 мекушанд, 7 мекушанд, ҳамхел мекушанд. Такой красивый, а вы где? Я в Таджикистане. И бача мана хушрӯ гуфтися, не? Хато накардиса бош, чашмо да очки дори чӣ? Можно на русском языке? Я не знаю русский язык. Афғоно да фурӯхта Афғонистон. Ака, ман намедонам, брат, дар ин масъалаҳош, дар ин масъалаҳош ҷура ман световой да кор накунам, охи ман надонам. Ман ами худам ғарибӣ да медонем ку, мебиём як рӯз, 2 рӯз ами хона месмерам, бо Россия як моҳ, 2 моҳ месмерам. Салом, сози, ака? Свет набоша, ватан боша. Видно, хороший человек. Большое спасибо, спасибо большое. Дом красивый. Ҷо красивый дом. Хонаҳои падарим, хонаҳои кӯҳна. Алҳамдулиллоҳ, ҳама хуб, ҳама соз. Ака Исмоил, буқачаҳоро кай мегирӣ? Буқача нагирифтам, хона крыша заистам. Ози айқафои кору бори хонамон иқа материал патериал харидам, оварам, крыша заистам. Манам ами як стройка дорам, 4-5 сол шуд, мебиём, амин дар расход мекунам фақат, дига на ба буқача мехарасӣ, на ба. Константин Ҷунайдулло, намеоӣ? Кадом тарафо? Охи, кадом тарафо нош ному дар Русия? Охи, тарафои Россия на омадам, ам тарафо. Охи, як рӯз гардам, баъди ид насиб боша. Ака, ҳамина арӯс мешава? Чӣ тов додесайта? Эоли бо ташако ягон худозада, ягон нара. Салом, ака. Ну ладно, берегите себя. Майли, хай. Трам ранги лангули. Бобоҷон. А чӣ ҳаромхӯрӣ карам охи? Чӣ ҳаромхӯрӣ карам? Айвоз зухда. Моҳи шарифи Рамазон, ай худо наметарсӣ, тӯҳмат мекунӣ, дурӯғ мегӣ. Дошта бошӣ ягон факту далел. Мутабар, мутабар кӣ боша? Мутабар. Сарта вайрон накун. Э, сар мутабар кӣ буд? Мутабар, мутабар. Ман шогирд мутабар надоштам, ба фикрам. Баъзеш наранд. Ака, харсага аҳамият надиҳ, илтимос, чақчақи худата кун, настроение вайрон накун. Гап нест, брат. Э, рамазонода чӣ ҳол дорем дига, хай? Настройкат ба харат ов мекашӣ. Не, ов дорем, алҳамдулилло, мо овмон созай, ов дорем. Шлангай, хай, як ови шлангаю. А, устоди мутабар, гап нест, зинда бошӣ. Ватан бесумам хушрӯя, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Рост мегӣ. Э, боду ҳавош дига, охи деҳара боду ҳавоша би. Мешинӣ, тамошо мекунӣ. Бо ҳамин хонаи мо ҳам қад ҷои зурае ки тамоми ҷои қишлоқ метова ҳаминҷа. Мешинам дар инми рӯи раҳрава ки хонаҳои падарӣ мина нигоҳ кун. Мешинам дар инҷа тамошо кара, боду ҳавои тоза. Мешинам. Оби нуқра. Не, оби нуқра надорем. Оби нуқра хони мо намебиё. Салом, ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Хони мо баландтар ай, оби нуқра намебиё, оби нуқра поёнда мерава. Кӯчаҳои поёнда мерава, хони мо да намебиё. Ҳафткули Панҷакент ба пеш. Вой, и касе ҳаст ай Панҷакентай чӣ? Оли насиб, ту фақат ай деҳа сухан мекунӣ. Ай бачаи қишлоқам, бо ай киҷо сухан кунам? Ман худам бачаи қишлоқ. Я ваяку ма сағираи хуби қишлоқу мегаку. Дили ай киҷо гав занам дига, Марьям Хушбахтова. Исмоил, сози хуби хонага сӯзан, алҳамдулилло. Нашава ки бачаи қишлоқ рава дирин Душанбе чахчах кунӣ охи. Мо дар қишлоқ калон шудагӣ, деҳқонӣ гав мезанам ман. Қишлоқӣ гав мезанам. Кадоме да маъқулай, тамошо куна. Кадоме да маъқул нест, пожалуйста, бародаро. Ман видеом, бародарои азиз, тоза видеои ҳами тоза тоҷиконай. Фаҳмиде, бародаро? Тоҷикона. Э, бача, ихта реклама дорӣ. Не, реклама накардам, ҳақиқат талха. Чие ба ҳақиқат талха? Чӣ кор кардам? Акай Ҷунайд, манам Зиндадил шинохтӣ? Не, ростӣ нашинохтум. Зиндадил кӣ боша? Зиндадил. Дар майдакӣ дузӣ кардагӣ? Ҳоя, ду бор дузӣ кардагим, рости гап. Я давр. Салом алейкум, сози, брат, рафти акра қаҳри? Э, рости гап, нарафта. Салом, сози, алҳамдулилло, мешава. Сози, акай Барло, қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дора. О, моро Аллоҳ ба ватан бара, рост қишлоқ хушрӯ. Гап нест. Дар бораи алафҳои баҳорӣ гап зан. Оли иншаалло як-ду ҳафта пас, мумкин як моҳ пас, сезони чикрию сиёҳалаф меша. Э, дига зан чикрира сиёҳалафа, э, дига. Шоҳрух ҷияни Раҷаб. А, сози, Шоҳрух, хубӣ? Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Алҳамдулилло, сози, худу сози, брат. Мешава, акай Барло, чӣ хеле сози, хубӣ? Ҳоҷӣ, Ҳоҷи Баҳрулло, сози, хубӣ? Ба боду ҳавои тозаи қишлоқ ҳеҷ намебояд. Бале, рост мегӣ. Деҳа дигар мега ку ӯ чӣ ном дошт, як ҳофиз мурдагай ку, ки Абдулло буд, чӣ ном дошт, Қурбони Абдулло буд, Қурбон Абдулло буд, ки буд, мега ку қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорам. Ин шеър аслан шеъри Бозор Собирай, вай хаяка ҳофиз хондагиаша. Қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорад, ширинӣ ширинӣ тутӣ дорад. Аз чӯби дарахти бед дар ҳар хона гаҳвораи сабзи малакутӣ дорад. Манам кардагим картошкадузӣ, гандумдузӣ. Не, яки ман рости гап картошка хеле чизо надиздагиму, не ки мами нашоти тарбузу ангуру тут буд, бо боғои мардума мезадем кам-кам. Исмоилҷон, дар бораи отала нақл бикунем камтар, оталаи тупа. Вай оталаи тупа аки бо вай маззаш дига. Ассалому алайкум ака. Аз кодоми тақаи худа? Аз шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиган. И хонатонай? Бале, хонамона. Қурбоналӣ Абдуллоев, бале, бале, отала аст. Отала, худо нигаҳбон, давай боши саломат. Гап не, зинда бошӣ. Аки ҳоле отала нашидай ку, чизонаш суни деҳа будро камератон акаҷон. Тарафи қишлоқ дуророн ина ҷура. На диди деҳаи мо. Хак хез мусноша нишон тиюм бо. Деҳаи мо. И хонаҳои нимколӣ мана. Мардак шав ҳамиду. Алҳамдулилло, мардаке бо чи? Исмоил бародар, ҳамун чизе ки дар Питер мефурӯшен, ай Тоҷикистон дастрас карда метонем? Бале, бале, метонен. Бале, метонен. Свет ҳаст? Не, свето нест. Ки удали на кафера кушоди дар ТЖ ё не? Не, ростӣ накушодем озӣ. Дар Тоҷикистон исусу кофтесем, намеём ягон ҷои нағз. Инҷа Симиганҷ, бале, Симиганҷ, Симиганҷ. Ай мазори савр боло бо боло поймон. Ве болом, ай мазори савр болома. Ман ай мазори савр боло. Охирон хонаи қишлоқ ай ҳамин тарафи тепаи Гиргак меган, ай ҳамин тараф хонаи мо ай охирон хона. Почему на полу сидишь нельзя? Как нельзя? Э, тоҷик дар рӯи хок калон шуда, ҳеҷ бало назадаша. Хеле нельзя. Ва шумо дар рӯи столи гармак мешинед. Мо анами рӯи бетоно, рӯи хок поку лою анами қишлоқ деҳада калон шудагим. Мо дай хеле нельзя пелзя нест. Мо да ҳама чиз ҷай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва свет аст талда. Не неста. Эпидеми маслаид барои простатит дар дастрас карда метонем? Бале, бале, метонем, заказ кунем. WhatsApp-ум да нависонем, заказ кунем. Короче, ами мо билет мефурӯшем ку, кадоме ки айму авиакасса билет гирифт, ба дасти авай рӯй мекунам, мебиёри, айҷа мебиё мегирӣ. Ами короче, як рӯз ду рӯз да мебиё мераса иншолло. Бисёр бисёр 4-5 рӯз да. Акара хабар гир, дар рӯзи Рамазон савоб ай. Ростӣ нарафтам. Неке мерам иншолло. Мерам, рост мегӣ, бола. Рафта хабар гирифтан дар кора, иншолло мерам. Оле аями омадагим рӯза охи Рамазон ми хона, кору бори хона, дига бекорам нашидем охи. Не поняла, если обидно, извини. Не, не. Боби қанда хабар гирифтен ё не? Не, ман бобои қанда надидам. Салом, ватан гарма. О, гарм шудаги аллакай. Дига баҳор, боду ҳавои баҳор, савза уже буромадай, дарахтҳо аллакай бедор шудиянд. Ирӯз пага мумкин дарахтҳо гул гулкунӣ дадроянд. Дига баҳор шуда, халос намешуд, хайрата пинҳонӣ мекардӣ, реклама кардӣ, айбай. Охай кори ту чиай? Кори ту чиай? Месси, Лионел. Пинҳониш мекунам, ошкорош мекунам. Ин кори ман, ту да кору чиай? А? Ака Исмоил, рӯзаи ё астағфирулло, рӯза дорем, бародар. Аки Исмоил, ягон домсози шинос дорӣ, бовариш нашуд квартира? О, дорум. Это где вы? Таҷикистане. Бобои қанда чӣ ба хабар нагирифтем? Э, ман кору бори худам, мӯи сарам зиёд тай бобои қанда. Вале авлодои худ ман низ зиёдша надидам. Ясно. Чӣ гап хабарҳои дига ку нақл кунен? Ҳамин шумо суратгирак буде? Не, не, ман суратгирак набудам ягон вақт. Пеш вақт. Не, ман сурат намегирифтам. Салом алейкум, сози бародар. Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Ман пеш вақт маълим будам. Маълим кор карагиам. Донишгоҳ да мехон, донишгоҳи миллӣ да. Бачаи Файзобод чӣ гап шуд, нафаҳмиди дига. Кадом бачаи Не, наёфтанд шоли. Оли наёфтиянд. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хайри кардагита нишон бутен, одамои серпулда дарс мешава. Раҳмат ба падару модару. Дар урфият мегӯянд, вале Аллоҳ дар Қуръон, дар Қуръони Карим, дар сураи Бақара, дар ояи 274 мега ки, нигоҳ чӣ мега? Мега ки аз амволатон сарф кунед, мега, шабу рӯз, пинҳон ва ошкоро, мега. Баъд дар давоми ҳамун оят овардага ки на тарсед, мегаву, на ғам хӯрен, мега. Фаҳмидӣ? Вақте ки хайр мекунӣ, хайра пинҳону ошкоро ку, аҷриш дар дасти Аллоҳ худ шай. Фаҳмидӣ? Зан дар китоби Қуръона кушо, сураи Бақара, ояи 274 назар кун. Аллоҳ дар Қуръон моро амр кардага ки хайр кунен ошкоро ва пинҳон. Вақте ки Аллоҳ амр карда, ту кӣ ки я бандаи оддӣ дар урфият мегӣ? Урфият ки ҷо даву сухани Аллоҳ ки ҷо да? Алалхусус дар замонаи ҳамин рӯза, замонаи ҳозира да ҳамин хайри ошкоро ман хиёл мекунам зарура, барое ки фисқу фасод да таво бисёр шудагае ки бояд мо хайра ошкоро кунем, ки шояд дар дили ягон инсон каме таъсир расона. Ва гуфти ҳамун гапҳо ки таъсир расон, Аллоҳ ҳидоят мекунад, ҳидоятгар Аллоҳ худ шай. Ва мебинӣ ки сафи хайркунандаҳо зиёд мешавад. Инсоное ки сумдоранд, пулдоранд, боянд, вақте ки мебинанд ана хайри кардагии бародароро, мебинанд хайри ошкороро, ҳамроҳ мешаванд ав хайр. Фаҳмидӣ? Хайри ошкорорам Аллоҳ иҷозат додагай, савобш да аҷрш дар дасти Аллоҳ худ шай. Ягон таимо чанд қа савоб дорем, чанд қа гуноҳ дорем, намедонем. Номаи аъмолмона ягон тамо намедонем чӣ хела. Фаҳмидӣ? Фақат умед ай раҳмати Аллоҳ дорем. Умед мекунем ки Аллоҳ бахшандаву меҳрубон ай, гуноҳҳои кардагии моро бахша ва Аллоҳ хайрҳои кардагии моро ба даргоҳаш қабул гардона, савобша дар дафтари аъмоли мо нависона. Ва Аллоҳи нозанин тамоми он инсонҳое ки пулу мол дорану сарват доранд, Аллоҳи нозанин як раҳму шафқата дар дилшон ҷо куна. Ва Аллоҳи нозанин дар ин моҳи шарифи Рамазон сафи камбизоатҳоро кам гардонад. Ва Аллоҳи нозанин рӯзаву тоату ибодатҳое ки мо мекунем, Аллоҳ ба даргоҳаш қабул гардонад. Фаҳмидед? Месси, Леонел, ти ай хайру ай чӣ суҳбат мекунӣ? Ту касофат медроӣ, дар комментариҳои ман ҳақоратҳои безеб безеб менависонӣ. И дами рӯз омадӣ бо ошкоро. Не, дурӯғ нагӯ, мега, пинҳон букун. Дурӯға нагӯ, дурӯға нагӯ. Эй, ини михед дро, любой 62 нафар, ини михед сураи ба ини михед дро, ини михе, ини михе, ҳозир дро, Қуръона кишо, сураи Бақара, ояи 274 як бор хон. Чӣ мега Аллоҳ? Дро, хон. Дурӯғгӯ туӣ, дурӯғгӯ туӣ, Месси, Леонел, дурӯғгӯ туӣ. Шайтон ҳамун ҳақорат мекунад. Бо дами рӯз омадай мана насиҳат кардиса. Гум ша инҷа, дар моҳи Рамазон даҳан мана ко, бо ягон ҳақорати безеб буд накунам. Омин, омин. Ассалом ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Касофат, номи я яҳудира дар каналат монди. Месси, Леонел, я яҳуди, я футболбози яҳуд ае, я душмани ислом ай. Гирифти, сурати ҳамура монди, кас номи ҳамура монди. Касофат, иҷа дуромадӣ, дар пеши ман ай ислом гав мезанӣ, ай хайру ай садақа гав мезанӣ. Ту касофат, ном таълиш кун аввал. Я номи тоҷикона навис, я номи исломӣ навис. Касофат, охи, инами дар моҳи шарифи Рамазон мана даҳанма мекува. Алҳамдулилло, астағфирилло, астағфирилло, тоба, тоба. Биё, даҳан ма нако. Чор никуненша. Салом, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Ака Исмоил, асабӣ наша, вора аҳамият натӣ. Э, иними Месси, Леонел нависондага, як касофати, як худозадаи, иними як последний одам ай, фаҳмидӣ? Дар комментариҳои ман медро, ҳақорат мекуна, ҳақорат мекуна, ҳақорат мекуна. Идам ирӯзи ҷо омадай, дар пеши ман ай бори хайр гавзеса, ай бори садақа гавзеса. Ту касофат, охи, ту чӣ мефаҳмӣ, пад, охи? Эй, рав, даф шавай, ҳамиҷа ношигрид шава. Касофати ҳайвон, сари мана вайрон кара дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. Баъд э, рав, хайру саховат. Ахмақ да, ахмақ, охи, ахмақ. Чор никунен ша, Дилором, чор ники, даф киша рава. Кай мебиёй Питер? Насиб, иншаалло, мебиём. Кадом гапи безеб менависа, як бор огоҳӣ кунен, ду бор огоҳӣ кунен, ки нафаҳмид, чор никунешона, ки дар Рамазон асабода таъсир мекуна. Яке ягон ҳақорат мекунем, ягон чӣ мегем шона, баъд хуб намешада. Дар ҳамин Рамазон я ҳиҷомаш, охи, дар пешим боша, ки ай тахтапуштиш ҳиҷома гирифт. Хайру саховат нест. Ямон, ямон нависонда, хайру саховат нест. Чӣ хел хайру саховат? Сози, акам, бошӣ, зинда бошӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хайру саховат нест, чӣ маъне дора и гапот? Дои зуру кардӣ, дои зуруш кардӣ. Аблаҳонро ҳар куҷо ёфтӣ, бикӯб. Ямон нависондагӣ, хайру саховат нест, чӣ маъне дора? Сигравстам. Усмон, Усмон нависондиста. Усмон, ин охи, вай Усмон, и ҳарфи англисӣ Усмон намеша, и е, охи. Ами ман камкам медонам ҳарфҳои англисира. Вай Усмон. Миз билан. Вай Юсмон меша, Юсмон нависондагӣ худам. Не, не, намерам, лиси, намерам. Э, кор надорам дига, пеши вай мерам. Кору бори худам ай мӯи сарам зиёд. Исмоил, шавак шавак, ай хиёлат бирома. Даврои шавак шавак, а? Шудум шав. Ака Исмоил, ида ҳами ҷода ё мере? Ҳа, ҳами ҷадам, насиб, Тоҷикистону. Сози, хуби, тенҷи, бародар? Алҳамдулилло. Ифтор биё. Киҷором ифтор, бародар? Хона. Гап нест, ай хона да киҷой, охи? Гуфти ҳам ташриф бори, мега и да хона биё, мега ку, мега хона да киҷай, мега чо мекунӣ тамада, чо мекунӣ гои тамадаги. Чи аксиё Питер дада? Кафе, ош, шурбо, хурмо ай, оби замзам ай, компот ай, чойники чой ай, ним тано ай, ҳамаш аксия. Бар равем, бародаро, аксиё. Зарафшон биё, гап не, Зарафшон мерем, иншолло. Нусратулло Махсум, Зарафшон ай киҷош меши худо? Мерам, иншолло, Зарафшон бисёр мерам. Акамо клипота тамошо мекунем. Зинда бошен, ҳазор раҳмат. Мардуми ғариб, ҳамин овозҳои ман соза. Ман ин меози айдри қишлоқ прямой эфир кардистам, айдрини деҳаи Синиганҷ. Связь чёткай, дар хонаи мо поён мери, связь нест. Дар 2 рӯз ҳаминҷа дам связь набуд. Хай, аки сис буд, ози Связо хушрӯ шуда, алҳамдулиллоҳ. Прямой эфир мекунӣ, чахчах каран мегирӣ. Бо ман хиёл мекардам, ки Тоҷикистонро прямой эфир намекунам, ки ина Тоҷикистон да мешуда прямой эфир кардан. Кадоме одамое ки мехоҳен эфир кунен, ихе ҳамсӯҳбат бошен қати мо, ҳозир ман иҷа ссылкара дар Телеграм рӯй мекунам, биёен, дуроен, ҳамун ссылкада мебиёен, дар эфир суҳбат мекунем. Акай Саидмурод, ҳамун ссылкара дар канали Телеграмам парто. Бародаро, кадометон ки суҳбат мана дошта бошен, ссылкара ҳозир дар чӣ мондум, дар Ватсапам парфтум, дуроен, суҳбат кунем, чахчах кунем. Иҷа бирӯй чока часпид. Не, ман ссылкара дар историяи Ватсапам мондуму чӣ мондум, барои авай часпид. Охи аи дрини прямой эфир биромадум, дар оҷа ссылкара мондум, бо гашта прямой эфир диромадум. Хушрӯ шуд. Ҳозир созай, овозом омадестай, овозом омадестай. Э, бача, ними қишлоқ овози мана фаҳмид, шумо намефаҳмед. Интернета чашм кардан чи? Не, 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 чашм не, ман просто ссылкара коп поделиться кардам барои авай. Шумо гирен, ссылкара поделиться кунен. Ака Исмоил Файзиддина ёфтӣ? Не, не, наёфтанд. Кофтеси анша, наёфти анша. Я одам гуфта да адела, я одам да иҷа, аниқша намедона ягон кас. Исмоил, қурутовхона барқарор кардем баъди сел. Купруктона, купрук мона, бале, купрукомон барқарор шудагай, алҳамдулиллоҳ, купрукомон барқарор шудагай. Привет, брат, передай привет моей маме. Иншаалло. Кия твоя мама? Как зовут твою маму? Ягу қуртов хӯрдай, овозон далалдай. Овозон бурро, бурро. Овози булбул дорӣ, овози булбул дорум, қишлоқ ба дод овадаги ҳасти овози мана. Ай баландӣ баде ки гав мезанам, ҳамсоёҳо ҳама меган, овози қишлоқа гирифта. Ман аввал не ки баланд гав мезанам. Баланд шид овозо, зинда бошем. Салом алейкум. Покажи деревня, как выглядит сторона Роми, как красивая. О, и касе ҳастай? Тоҷика чи хеле? Вот наша деревня. Деревня Семиганҷ. Деревня Семиганҷ. Русиқати гав мезанам. Русо мефаҳмида бошам. Купрукои Шораз тайёр шудай? Нарафтам тарафи Шораз, намедонам. Ака Исмоил, барвақт ёбед шери нари ту, зинда боши, иншаалло. Юлия, передай привет ей. А, Юлию! Ассаламу алейкум, Юлия! Как ваше здоровье? Все нормально у вас? Передай тебе привет от имя Николая. Николай. Николай. Николай, короче, давай. Я бор оши наҳор бугу, овозот баланда. Ягон точка намедонӣ? Ака, гирифтагим барои бизнес дар Питер. Точка пуррай дар Питер ку. Ягон бор оши наҳор бугу, овозот баланди. Иншааллоҳ, свет дорен? Не, не, свет надорем. Давно мечтаю там быть, что-то не получается. Приходите, когда у вас удобно будет. Таджикский народ гостеприимный народ. Очень хороший народ у нас. И очень хорошая природа есть у нас. Э, биё, рси гав назанам. Як табақи қурутоб мебиёрӣ. Табақ дар магазинмон табақи фурӯшӣ ҳаст, сайраве харен охи. Салам алейкум, салом. Хуб ҳастин? Исмоилҷон. Алҳамдулиллоҳ, Сайфуллоҳ Азимӣ, алҳамдулиллоҳ, хубум. Шумо хубен, созен, саломатитон хубай, бародар? Заряди телефон чанд монда? Заряд телефон ина дар пешим. Ин хеле батаре дорум бо ман. Бо ман ин хеле батаре дорум. Как что, не переживай. Не переживай, ман хеле батарерам дорум бу. Ҳастай рост чанд сум? Дидан да аму номро да занг задем пурсен охи ай 1000 сум боло ай. Зиёд ай, короче. Салом. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб. О, чанд рӯз буд эфир накарда будам. Бале, чанд рӯз шуд дар ватан қарор дорум, бародарҷон. Гап не, зинда бошӣ. Салом алейкум. Сколько далеко романтический шер. Салом ва алейкум, ака Исмоил, ака хурсанди, ба фикрам ай ҳаёт довольный. Зинда, э бача, зиндагӣ да бояд инсон ҳамин хел хурсанд бош. Ман бовар ки як хелем хел ҷошта характер маҳаллиш. Як инем инҷа як касофат медро, як гап менависа, насрани вайрон меша, зиқ мешам. Бо ҳамин хел як тов мехӯрам, ягон одами дига қати, ягон темаи дига қати гап мезанам, ягон мавзӯи дига қати, бо вай ҳаёт мебурам, мера бо насриним соз меша, мерам. Бо ман хеле бисёр зиқ шида наметонам, бисёр хурсанди бадам наметонам гашта. Ҳама вақт як хел вақт зиқам, як хел вақт хурсанд. Короче, деревня Рами далеко от вас? Не, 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 недалеко, рядом. Салом, додарҷон Исмоил, ин хонаи кияй ки эфир дорӣ? Хонаи худам, хонаи падаримонай. Ин, короче, хонаҳои падаримай, фаҳмидӣ? Ин хонаҳои падаримай, ина ин хонаҳои падаримай, нисфа чапа карагиам, ҷошта хона сохтестам. Оли ин хона моли криша надорам, нисфа чапа кардам, хона карестам. Ина иҷа э нахезмай ҷон. Короче, чапа карагиам, хона карестам, хонаҳои худмонай. Салом, додарҷон Исмоилҷон. Вай, брат, чо, как ты, утси, всё будет, даже даже. Эй, я ми руси гав мезанем, ба мана сарма вайрон мекунен охи. Ба хотири хурсандид якта дила буқаб. Зинда бошӣ. Ака Исмоил, як бор Аббос бугӯ, илтимос. Аббос! Салом алейкум, Аббос. Нахе ки миёну дар мекуна. Нав шиштагӣ унҷо ба ҳазир шиштем, ки ҷо мехезем. Молодец, пир намешӣ. Пир шудам ку, ина би фарбеҳ шудам, пир шудам. Ришим як тори ришим сафед шудай. Аиҷа як тори мӯи сарам сафед шудай. Салом алейкум, гӯштин рафтеса? Не, ростӣ намедонам. Нашда, о Рамазон ай, даи Рамазон чӣ хеле гӯштин мегирем? Салом алейкум, чӣ хел ака, сози хуби ҳастӣ, хаста набошӣ. Саломат бош, зинда бошӣ. Саломат бошӣ. Сиёҳалаф нашида оли? Не, не, ози кӯҳода барф оли нашида, ягон охирои моҳда мумкин шава. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Мӯи сарта коме паст кадай, девонаи бад. Мӯи сарма Дилшод меган, як парикмахерай да ҳами Ваҳдат, беҳад парикмахери хубай да. Ман бовар кун, чандин сол шуд, қариб ина аки нигоҳ ку, ай даври медонӣ, даври студентим буд. Зан нав зан гирифтагим 2016 сол. Ина 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Короче, 9 сол мешавад ки дар як парикмахер мӯи сармо пас мекунам, дар Тоҷикистон бошум агар. 9 сол шуд. Салом алейкум, айнои бачаҳои Приморский. Э, мардуми Приморский, салом алейкум. Чӣ хеле не, мардуми Приморский, мардуми шашум, ҳама созе хубе? Чӣ хеле охи қуртобхона мерен, намерен? Салом ба пеш, зинда бошин. Модар, модар ҳаст? Модар алҳамдулилло, бале ҳаст, модар ҳаст, вале падар нест. Падар Вафот ифтор да куҷо бурем? Ифтор да пури ҷохи. Ҷо набоша хеза ина марҳамат хони мо биёем. Зинда бошед. Ёқубалӣ Ятимов. Хона ҳеч ка нест, худам тоқа хонабон. Ирӯз хонабонум. Салом акаи Исмоил аз номи бачаҳои Темурмалик салом. Бачаҳои Темурмалик зинда бошед. Салом алейкум мардуми советский Темурмалик. Зинда боше ҳама. Қурбоналӣ Ҳалимов саломат бошӣ. Хай соза. И бача и прямой эфир мешда. Ҳамин рӯзи роз ман ҳаминҷа зиқ мегардам бо. Акаи Исмоил зинда бошен ҳама каса. Хай бародарои азиз, моҳи шарифи Рамазон ай мабодо ягон таранҷонда бошен. Бо як бори дига мегӯм бахшиш, узр. На аввали моҳ я узрпурсӣ кардем, я видео карда парфта будем. Хай бо як бори дига мекунем. Хай акаҷон, барори кор шумода ман мебуром барои бегаҳ ягон чӣ авқот кунам ку метониста бошам. Доставка. Зан зан доставка кунан натонӣ. Бо бегаҳ шаташа пуда куда бабеди авқот кунӣ. Салом алейкум ай номи бачаҳои Файзобод. Зинда бошед мардуми Файзобод. Саломат бошед. Салом алейкум акаи Исмоил. Ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Салом акаи Исмоилҷон ай номи бачаҳои Тавилдара. Салом алейкум, худо нигаҳбон. Исмоил касе бдай ҳамноми ман бдай. Салом алейкум мардуми Тавилдара. Зинда бошед. Тавилдара ҳози сангвор шудагай. Акаи Исмоилҷон ай номи бачаҳои Тавилдара зинда бошед. Железноводская 58 ба пеш бугӯ. Железноводская 68 ба пеш. 58 ба пеш. Мардуми тоҷик ба пеш. Саломат бошед. Чӣ гапай хайку нақл кунед дар ӯ тарафо? Чӣ гапай мардуми Железноводская? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хел ака, созӣ, саломатият хуб аст? Меша, акай Зафарӣ? Охи. Хайру такшохи ака, ҳами мардум тира сера оно ҳама мешиноса. Касе WhatsApp дорад тира мешиноса, бо ру табаҷҷо кардӣ ба мана. Охи, гуфтам хай яке бисёр одамҳо ҳаққортҳои безе менависанд дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон бо ҳаққорат менависанд. WhatsApp ҳама ҳаққорат мекунам. Тирам ранги блогеро шудагӣ. Тирам дига блогери. Салом алейкум. Созӣ, саломатият хуб аст? Меша, чӣ ҳол дорӣ? Та ба я азов гавзаи рӯза дорӣ чӣ? Бояд чӣ кор мекунем ака, дар ин боду ҳаво гарм би? Алҳамдулилло рӯзадорум, овоз ма би чӣ хел буррои хушрӯа. Хай та ака гармиро би ака. Ҳеҷ чиро намебинем охир. Салом алейкум ба аҳли тамошобино, ба мардуми Тоҷикистон, бародаро, апои азизам, аз хубе? Рӯ танишон те акаи Зафар, рӯ танишон те ба Э, рӯ мина, рӯ нишон додам, чӣ хеле кунам ака бо? Торикистон ай ба худо, хе я берун биро, я ҷои рӯшанӣ биро. Э, берун ду ме ака, берун ду ба берун ду ме ака. Э, нишон наме, я бор камера та киш гашта гирён ку. Ҳоли бема ай сар бидро. Камера та киш гирён ку, ай сар биро. Салом алейкум мардум. Ку нависоне не бача, ки ҷо шуден мардум? 88 нафаре ну? Чо та нависанатон суста? Алҳамдулилло азиза, алҳамдулилло раҳмат состен. Ҳаму кали хара накам диягу. Натонум зангит мезанам, як таваққуф гап неста. Бачаҳои Москва салом мега. Зинда боше мардуми Москва. Бародарои ғарибе ки, бародару хоҳарои ғарибе ки дар Москва қарор дорен, ҳаматонда салом аз дохили ватан, аз дохили Тоҷикистон салом. Ҳаму кали хара накади як. Кали харчо карай. Саломат бошӣ, Питер хинак. Питер чӣ хинука? Питер гарм буд ку омадани манда. Раҳмати калон шумо дам, Рамазон борай боша, ака Исмоил. Ватана ватандам, ватанда, Исмоилҷон, соз, алҳамдулилло, соз, додарҷон, хуби мешава, раҳмат, алҳамдулилло. Ака Исмоил, Зафар да ошиқ шудам уже. Исмоилҷон, бобои қанда ай куҷо ёфтем, гап задиста? Не, наёфтам бобои қанда. Дар куҷо гап задиста? Ман надидам вая. Ака Исмоил, ман мухлиси хитм давраҳои кружкашапам ки модаран э давраҳо дига. Ман ҳам видеора касе гирифта, очам да нишон дода. Ҳамн видео гуфтам, ки очам кружка хати меза. Вай дар прямой эфир гапама. Ман ҳамун чахчах доштем даври кӯдакира. Ба ҳамунҷа гуфтам, ки ҳамун кӯдакиёра очам да кадоми ҳамун видеоро нишон дода. Очам мега: «Хушайбе, ай ба надод, дига гап наё». Як вақт қадиқи чахчах да. Эй модар дига. Исмоилҷон, бобои қанда якча наёфтам, бобои қанда намакас. Бобои қанда намедонам, бобои қанда ҷой намедонам, ман дарахша надорам, надидамша. Хай, ҳами кружка қати ба фикрам любой тад лат хӯрдагем, правильно ё не? Баъзе одамо ҳамин нақлора вақте ки ман кардам дар ҳамн прямой эфир, ҳамунҷо ҳақорат нависам: «Мир ба ҳамрӯзу изо намекашӣ». Ҳами чӣ ҷои айбу изо шаёхи? Хай, гузашта як чақчақ кардем, суҳбат кардем, вақт барои вақтхушӣ, ягон ҷои вайш неста. Қишлоқ тенҷа, алҳамдулилло, қишлоқ сада тенҷа, қишлоқо. Та ки ҷои ваҳдат яка? Ма ай Симиганҷ, ма ай деҳаи Симиганҷам. Деҳаи Симиганҷа медонӣ? Қишлоқ соза, якай Барло. Хатм рафтесай масҷида, ҳар бега масҷидаем, иншолло. Хатм хеле рафт, қори бобоҷон хатм кареса. Ҷои ваҳдат яка? Аз деҳаи Симиганҷ, Симиганҷон, Симиганҷон беҳтарин. Ассалому алайкум. Нести. Бобезеба. Хай, гав занака, михе ман надидестам та. Бародаро, ҳами Зафар дар шумо тофтеса ё ки не? Ё да ман наметова, халос. Ҳа, чӣ ҳол дорӣ, аки Зафар? Ку гав зан, чӣ гап хабара? Бад бор, шукри Худо. Ёвон соза, ёвон. Зиндагиё соза, иҷида бародаро ҳама созан, модаро. Она гав мезани, созан. Аки хароб киди то? Хароб шудам? Хароб нашудам, аму хелам. Худо мегӯ, хароб шавум, ранги пешинам шавум. Ака, ма пешина тана дида будум, хароб шиди, аму қаратов хуб буд, бигар биё. Хароб, харобӣ хуба. Э, ман пеш 75 кило вазн доштум, як ябора фарбеи бад шудам. Хароб кардам дар кураи худ ман, барое ки фарбеҳӣ камоле нест, ака, ба худо. Ина ман фарбеҳиро унҷа зарарша дидам. Раҳ мегардӣ, нафасат мегира, намепурата як ҷо бурои ин ку пушта ме е бача. Ман чиғотӣ да ки ҷо мегаштам, ози дига намефурам, бурум як ҷо рум. Э, бошида. Давидан қиндай, раҳгардӣ қиндай. Камоле набудам. Э, ва я иморат хоната андохтеси, айхта, ака? Алҳамдулилло, нимкола карагим шуд, нишону надода будум. Э, як рӯз ҳамо дар чӣ дидум, э, дина буд, кай буд, дар як видео дидум, ма гуфтум: «Машалло, беҳтарин, ака». Ма- Бо даво чӣ хела, ака? Буд, ҳаво гарма шуда. Як ду рӯз барф буд, ҳам барф буд, хунук буд. Э, ози 2 рӯз шуд, гарма. Э, мо давинаби шамоло гармӣ када, ака. Дуруст, хела айхта. А? Корот чӣ хелай мегум? Корот созай? Корот сад бор шукри Худо созай ку ака. Худой алҳамдулилло сад бор шукри Худо рафтеса я майда, я майда. Хай хиду дирини ҳамун ҷои кору да беруно намебироем қа? Чуа? Мегум чӣ гап хабаро ай гирду банот созай вазъият чӣ хелай? Вазъият тинҷай. Ҳама сад бор шукри Худо тинҷия ака. Ягон гап хабар неста. Хай ягон чиво ҳе мегам, меган ки ами хел ами хел. Хай ҷида бо охрано ҳастай. Ами баъзе нигоҳ мекунам. Бародар, ай қишлоқи Кофарниҳон бошӣ? Аро қишлоқи Кофарниҳон ман чанд шинос дорам. Ҳамин худат тофтаста бошӣ да ҳамин телефонҳои дигорам ё ки фақат ман да наметавонӣ? Ман намедонам ба Худо, иҷоза бисёр ҷиҳаташ гапҳои чӣ нависеса хурат накунӣ. Ана ту худат тофтаси ку чӣ наметавӣ ака? Ман тофтасам, ту наметавӣ, ту Е ба Худо 100% тофтаси ба Худо, ман намедонам охи барои чӣ ака. Гап хабарҳои дига. Ӯ одами реклама гуфт вай ки ҷо ши дига? Вай ҳамиҷа дар ҳоли ман гуфтум нав я зангш бизанам бугум ҳамиҷа я бидро бугум гуфтум ҳами хел гуфт воли бояд ҳамиҷа бидро я. Реклама гуфт ҳамун тараф дига. Вай масалан вай акам гуфт ки масалан ҷои стянкошоно гуфтиян ки вай масалан вай одаме ки ҷои аренда гирифтиян стянкошоно гуфтиян биги диги ҷо бибар. Гуфт бубурум так баъд масалан я хеле навор кунам партом масалан бигиран я видео кунам. Вай бисёр апҳо акҳо мешиносанд аки Парвиза. И айроси мана тофтеси бошум чӯ ту тофтеси багини? И чӣ кор кунам боши? Ман сабз ё ай наметавонам, намедонам. Акай Зафар иншолло боз суҳбат мекунем ки хеле да Майли дар амони Худо, Худо нигаҳбонтон. Сиёҳиро нигоҳ кара гав задан гири. Вай одама набинӣ хеле гав задани интерес на. Майли дар амони Худо давай ака. Майли давай хоб. Хай кани гав зане мардум чӣ гап хабаро ай? Вай дар телефони ман наметавонад значи. Юғония, бале, бале, юғония. Гап нест, зинда бош, чикрӣ набуромада. Не, чикрӣ набуромада ҳозир. Тоҷикистон рафтӣ кур шудӣ. Не, чӣ кур шудам, дев яктои. Не, кур нашудам. Вай наметофт охи дар телефони ман нишон надод ша. Ака Исмоилҷон, деҳаи мо дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, оператсия кардем. Қурбоналӣ Ҳалимов. Аллоҳ мушкилито осон кунад, бародар. Аллоҳи нозанин шифои оҷилу комила то бигардона. Худованд шифо тия, брат. Оператсия чӣ карди? И ранги эска мачки монда. Ман надидам мачки доштам. Да ман натофха. Салом аз Исфара. Зинда боше мардуми Исфара. Э, иҷа чат знакомства неста, эй. Ҳозир мегирим ҳар дута чорни мекунам, о? Ба мана шумо аку бойтад шинос намешем? Ин бисёр масъала нагуфта. Доброта вети дорам. Салом аз Исфара. Исмоилҷон, чӣ хел эфир дорам. Эфир, ссылкаи эфир дар вай ман парфтага дар история Инстаграм, дар чизам, Ватсапам. Зинда калку. Кал кияй? Кал дар Питерай, рост гуфтӣ дидам. Ака Исмоил, ман накне хеле. Апельсин. Аллоҳ шифот бития, бародар. Ака Исмоил, ёдат кардем, сағрача куҷо дина метавӣ? Қишлоқ даом, да деҳа, инами қишлоқ да, кору бори деҳа даом. Гумша тез. Бедил официал, худат гум шав, охи дар канали ман гӯҳ мековӣ, охи. Пат дрни канали ман даромада мега гум шав тез. Рост меги, Дилором. Эй, чор намекунам, о гуфтум. Бас кунед. Беақл накунед. Хоб, чӣ гап, Арсен Исмаилов, привет, привет, привет. Салом аз Санкт-Петербург. Зинда боше мардуми Питер, чӣ ҳол доред? Питерда чӣ гап хабара? Чӣ бод, ҳаво чӣ хелай? Номер WhatsApp чанда, ака? +7 952 225 69 33. Ака Исмоил, связи интернета гап нест. Зинда бошӣ, о. Интернет созай. Интернету созай. Ранги Россия, а? Интернет ранги Россия, не? Ҳамин рӯи раҳрава ки мо да, бовар ки, интернет хушрӯ. Иҷа баландӣ ки ҳаста, хонаи мо ҳаме бари баландӣ да, охи бари болои қишлоқ дар хони мо интернет соза. Ака Исмоил, связи интернет. Нархи гӯсфанд чанд бошад? Нархи гӯсфанд, ростӣ, нарафтам бозор. Ты до сих пор здесь? Кто тебе здесь ругается с тобой, да? Не, не, никто не ругается, мы просто чақчақ делаем. Бачаҳо звёзда рӯи бачаҳо гап тамом. Барф ворид, брат, дар Санкт Петербург? Э, не, кай барф ворид? Ака Исмоил, по-братски, ҳамин Дилорама напурсиди. Э, бачаҳо ёш, бас кунедтон. We are the brave, we are the bold. Касе мана звонок занзиса. Салом алейкум, ай Приморский. О, мардуми Приморский, салом алейкум. Приморский да чӣ гапу хабар? Э, Приморский да чӣ гапу хабар? Барқ ҳаст хонатонда? Не, барқ нест, барқ неста. Неста ягон бачаи сиёҳ. Дилором. Интернет қаврай, хафа нашавка. Ой, на интернет. Ина интернет созай ку, интернети ман созай ку. Салом алейкум, ака Исмоил, сози хуби? Алҳамдулилло, меша бо усал дори, бачаҳо. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Из Новосибирска всех мусульман поздравляю с Рамазаном. Пусть Аллах примет все ваши, наши посты, молитвы. Амин, амин. Братан, нестай, нести Приморский. Гуляй. Э, на самом деле Приморский да чӣ гапай? Ин Дилором духтур боша. Ин Дилороми духтур боша, нест касе. Исмоил, гум кун ҳамун духтара. Ҳола ҳамухе мекунам. Дилором. Дилором, ту париди, короче. Ҳоли бес. Дилором, Дилором. Ай, ведущий, модератор гирифтум та. Дига ту модератор намешӣ. Я бор дига, Дилором, як гапи чапи ҳам хеле шинос-пинос нависоне, чорнда мерӣ. Ака, я тарафи Кулоб нарафтӣ? Съёмка кунӣ охи. Э, рости, ҳоли вақт нашидай ба ягон ҷора буром. Рости гапа гум, ҳар қафои кору бори деҳа, кору бори хона. Ай қафои кору бори хона. Ҳамин мебиёем як моҳ, 2 моҳе дар хона, ман ҳеҷ ҷо намебуром. Ҳамин кору бори хонама мекунам, обратно мегардам, мерам. Вақти гаштан надорам. Ака Исмоил, ҳамун зани инвалиде, ки ман гуфтам, ки муҳтоҷи ёрдам аст, аз Муъминобод. Бародар, охи, Муъминобод Рости гап, мо 200 оила да тақсим кардем. Иними рӯзи шанбеу бозор 200 оила да аксияи хӯрока буд, группаи Дасти хайр да тақсим кардан. Вай Муъминоботи гуфтагит, бародари азиз, охи, вай уҷа дурай, охи, уҷа рафтанаш мушкила. Як дуюмаш ки ана ӯ аксияи мо ҳар рӯз нестай, бародар, охи, вай ҳамун рӯзои муайян буд. Уну саршави Рамазон да 150 оила буд, бо инаи ҳафта 200 оила, 350 оила буд амаги. Оли ини ҳафтарам насиб да бошад, ҳастай, бо ози аниқ шава. Брат, бо даъвои Симиганҷа видео кунед, иншаалло. Бо даъвои Симиганҷ садай ҳама. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракат, акаҷон, сози я бача камнамо Исмоилҷон, бародар. Қишлоқ да мо хи Тоҷикистон омадагион, связь нест, свет набуд, связь сис буд, намихе дига қишлоқ да мо хи. Зинда бошӣ, Дилором. Трам духтари хубӣ, барои аввай ман модератор монда будам, та не ки хеле нағма накунӣ. Трам чанд қаши да ҳамин каналҳои мани, барои аввай модератор монда будам, та атак хел гирем, ман ҳар одама модератор намемонам. Барои ҳамин, короче, ирам бо модераторат мемонам. Ключ додум, чӣ ки ключ додум, нигоҳ ки. Салом алейкум, ака Исмоил Шору. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳмат. Фаҳмо, акаҷон. Дилором номро бо ма вая гуфтумуш ки охи ки акаи Алихон, акаи Алихон, рости гап, кӣ қати рой кунам, охи? Вай ина рӯзи ини шанбеу бозор, иншоалло, тақсимот ай ҳамин рӯзи шанбеу бозор. Агар ягон кас боша, гап зан, биёя, Шомансур биёя, гира, тиюмша, гира, бара, охи. Боша ягон нафар, гап зан, Шомансур биёян, гиран ай Шомансур. Салом, ва алейкум бассалом. Нельзя материться, он хороший, хороший человек. Саломат бошӣ, Никита Каримова, спасибо. Вай номрора худ да кӣ роӣ кардагӣ? Да дига одам роӣ кардӣ, вай ман да обратно роӣ кардак, дидим номрора. Ака Исмоил, номро Диловар. Э, Хоҷаев Диловар, беақл накунен. Дар пеши метрои Приморский, брат, черина. Зинда бошӣ, мардуми Приморский, метрои Приморский, зинда бошем. Инҷа территорияи худмона. Равен, камкам равен, қуртобхонӣ мо равен, охи. Салом, ака Исмоил, мондам хайр намекунем, модам хайр намекунем. Шумо дар кадом, дар куҷоем, кадом ноҳия даем? Хай, майлиш, ҷинаи панот ба Худо. Салом расон акаи Исмоила Исҳоқа обязательно. Ман гап неста, акаи Барло, иншаалло, салом мерасонумшон, гап неста. Ака Исмоил, таксиё қати равонш, таксиё қати, охи, киҷоро, ай киҷо равонш кунам? Таксиёшон ай киҷо? Ай хай, акаҷон, ман мебарам ҳаматонда, барори кор, омин. Майли, хай, панот ба Худо. Фурқат Назаров, ай киҷо равонаш кунам? Ҳама садаи дига, алҳамдулилло, мешава. Ака Исмоил, и шишаҳои тимнита сиёҳ метавон тимнитай, тимнитай. Мо шишаҳои хонамона тимнит карагӣ, мо шишаҳои хонамона тимнит карагӣ. И ҳами худаш ҳами сиёҳ буд, шишаҳои сиёҳ айком хеле. Ҳисор як апа дорум, гудаки инвалид дорам. Киҷои Ҳисор дар адресоша нависон боша, ягон одам гира то ама автоцентра бара тия, охи. Ака Исмоил, ай давраҳои кӯдакӣ чахчах кун ку, ягон историяи мошинӣ. Чӣ чахчах кунам, охи? Ай давраҳои кӯдакӣ чахчах кунам, бародар? Вай, ака, ғарибида будем, зиқ мешидем, баъд камкам мегирифтем ай давраҳои ҳамон ғирғиракбозию давраҳои чанабозию. Даврҳои аробабозӣ мегирифтем кам-кам. Ҳози Тоҷикистон омадагием, дигар ӯ қад чӣ We нестам. are the brave, we are the bold. We can be anything, anything. Дар прямой эфирм занг назанем. Номерошона чӣ хел тиёмтон. Ватсапи ман да нависонен, раҳу рӯ ҳама барқарор шид баъди сел. О, мо алҳамдулилло мардуми деҳа хидмон кардаем. Ягон кас бегона накарда, хидмон. Пул ҷамъ кардан, мардуми қишлоқ худшон ҳамаро сохтанд. Духтар дар байни мардо гул мехӯри, бо гум. Майдаки да самокат доштӣ? О, ароваи сечарха мегуфтем мо вая. Самокат мегуфтам, он вақт самокат намегуфтем, мо арова мегуфтем, арови сечарха. Ба хай калон шудем, фаҳмидем, ки ҳам самокати шавай буда. Э, ароваҳоро мегирифтем, баъде мехамидем. И аровабозӣ чӣ буду? Шарико қати арова бо рул дошт, хел по қати рул мегирифтем, раи асфалт қати мехамидем. Аровабозӣ мекардем, ки пойга. Номером +7 952 225 69 33. Нависонда, ман да ҳамун қиссаи хар маъқул шуд. Ман худам деҳа соҳиби чор хар ҳастам. Ака Исмоил, столовый хита дар Россия родной ё ягон каси дига столовый ё ки ай худ аренда гирифтагим, ай худ ман. Э, ман наём. Биё, бародар, биё, ҳамиҷа худат намерасӣ. Биё, ай боло гузар. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Исмоил, додарам дар зиндон шаҳри Хуҷанд, илтимос, кӯмак лозим, метавонед кӯмак карда? Не, зиндони зиндонҳои Тоҷикистон дар ягон вай надорам, наметавонам ёрдам кара. Ака, ки ҷода столовый? Метро Приморский да. Сиёалаф нашуда оли? Не, сиёалаф нашуда. Сиёалаф мумкин ки я ами охиронои моҳи май, марда, аввалои апрелда шава, ҳозир нест. Салом, айнои бачаҳои Фархор, шумо да зинда боше, мардуми Фархор. Фархор дурай, ки ма саломат бикунам, як даста гуле баста равонат бикунам. Я вақам хеле байд буд. Як даста гуле баста, яке нобаста, коғаз ба даруни май саломат бикунам. Салом алейкум, Исмоил, акция буд чи не? Рафтестай ҳозирам, акция ҳозирам рафтестай. Кадом нафароеда ки акция дада вае, раве охи қуртобхонӣ мо равен, занен, сер кунен. Сумалак, сумалак шид? О, суманак шид. Агар бешӯхӣ 10 кило хароб шуди, ака. Не, уқа харобе нашудам, бо сар кади ҳофизита. А яке хондем охи, бародар. Ака, ака, адресота бигӯ, як пешат бирем. Мо аз Ворух. Э, мардуми Ворух зинда боше. Ман дар Тоҷикистону мозӣ, дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганда зиндагӣ дорам. Рӯзадори, ака? Алҳамдулилло, алҳамдулилло, рӯзадорам, бародаро. Чӣ хел берӯза мешидаед? Нахоҳам ин саволе боша, ки як бародари мусулмонтонро пурсен. Салом, айнои бачаҳои Масчоҳи кӯҳӣ ба акаи Исмоил. Мардуми Масчоҳ зинда бошен. Э, мачо ба мурам, мачо гули гулонае. Хеле бад буд ку. Рӯзадорӣ, ака? Алҳамдулилло, бисёр мехоҳам дар баҳор ватанда бошум, неки зиндагӣ да. Хе, биё охи, хе, биёен, ами ватан биёен охи. Хуҷандиҳо ҳастанд мисайд, ба мумкин моҳи Рамазон мо кӯмак расонанд. Хуҷандиҳо ягон кас ҳастанд? Моям дар Тоҷикистон мерем, иншоалло. Гап нест, биёен. Мардуми Аловиддин бугӯ ба пеш. Аловиддин ки ҷода? Акай Раҳмоналӣ, зинда бошӣ. Ватан созай, тенҷай. Гаштем инимиҷа, ёнбош кара ис мерем, ус мебиёем, ис мерем. Бачаё, чӣ хел ватан тенҷа? Ватан соза. Ака, бузои басан куштагит зинда шудам бо нахлои бузора. Нахлои бузоро ман дар прямой эфир кардам. Вай акай Саидмурод гирифтай, короткий карай, шорс да мондайша, худам тамошо кардам, ай ханда расишам. Вай даври ҳамун кӯдакӣ да навбати пода рафта будем, нарушение кардем. Ака, ба худо, чӣ қадр дилкушоде ту, ба фикру Худованд хайрта қабул гардона. Омин, омин, гап нест, саломат бошед. Фархорда, а Фархорда Аловиддин, иншааллоҳ бирам, хабарат мегирам, дӯстон. Гап нест, биёен, буху бугар. Айноми Раҳмонҷони Ҳамадонӣ, бачаи оча, зинда бошӣ. Гап нест, саломат бош. Бобои Исмоил, ай гапзания хе як кори хонара кун. Таи гапҳои хонагиҳои моро гуфтӣ. Рӯзи рӯз эшиди газда, хе як кора кун. Ҳечи гули понятно. Гап не, саломат бошед, саломат бошед. Шуморо ҳам Саидмурод монтажёри зурай. О, акай Саидмурод гирифтай, ҳамун видеоро гирифтай, шорс бурдай, ҳамун қаҷои зурша мондай, ки ҳамин бузо ҳаво да мепара, мегум ба ҳамун ҷора гирифтай, да чӣ будай, да шорс бурдай. Говоро буте э гово сар додагиай ҳарсида. Гов худам надоруму, акам дора, кӯдакош нигоҳ мекунанд. Ман худам оли на гов дорум, на буз дорум, на ҳичи. Ман фақат ами хона карестиам, деҳхона. Деҳатонда ягон хонаи фурӯшӣ нест? Пурра, бале, бале, ҳамин Саидмуроди худмон. Ту акай Шодибек нести охи, оромбош нависондагӣ. Бобош, дам гир, ҳамаш мегзара, ҳамиш мемона. Гап не, акай Исмоил, ами гапзанӣ туда кайф мекунӣ. Зинда бошӣ. Замин побел кун, Исмоил. Э бача, биё, ами вақт хона гирехтем, омадем ҳаминҷа эфир кардем, ки қати шумо суҳбат кунем. Ами хона ин кор ки, хеу кор ки, бош мо шумо дар инҷа, мо шумо гуфтем, хе певол кун. Гап неста, иншаалло, саломат бошӣ. Айнои бачаҳои Кӯйбеш, мардуми Абдураҳмони Ҷомии Кӯйбеш, зинда бошед. Э бача, ҳами рӯзи дироз меган, хей корака, ҳами омадагим, бекор нестам, як дамак бешинам, гав занам қаттон. Салом аз номи бачаҳои Кӯйбеш, зинда бошед, мардуми Кӯйбеш, зинда бошед. Эй бародарои азиз, ҳар куҷое бошед, зинда бошед. Ай ки ҷое бошед, зинда бошед, фарқ надорад ай ки ҷое, ай кадом гӯшаву канори ватанен. Алло дар касбу кортон баракат яву. Кадоме дар ғарибиен, дар мусофиратен, Худованд соқ саломат ба пеши хонагиётон биёратон, ба назди зану фарзандтон, ба назди падару модартон. Ака, дамаш бигӣ, зинда бошӣ. Фирқат Назаров ва биё меҳмони Исфара, Исмоил. Рости гап, вақти меҳмониравӣ надорам. Набиев Абдураҳим, иншааллоҳ, ягон вақт мешавад. Ман рости ҳамин якмоҳа омадагим, ҳами кори хонамо мекунам, криша приша мезанам, мегардам, мерам, бор Россия мерам. Ака, нари нар меҳмони булворӣ гап мезанӣ. Зинда бошӣ, саломат бошед. Рамазон, алҳамдулилло, рӯза дорем, бародарои азиз. Ҳа, ки ман ҳами табиатан гап занем, ҳами хела ҳами гап дадуром, дига ҳами чақчақ каран мегирам. Асп дори ку? Аспам якама дорем, асп дорем. О, ман ҳами табиатан ҳами чақчақ мекунам, гапзанӣ дадуром, ба овозам гап баланд меша. Ҳами мардуми ҳамсоямона ҳама медонам, филмо мебиё, мегӯям, ҳами оводи кучати. Ба худо, ҳамҷа ҳамсоя дорем, ӯ рӯзида мега, ки оводи куча омада, мега, оводи кучати мега. Салом айдои бу муброки Рамзон, саломат бошӣ. Тураев мага, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Нари нар мемонӣ, булбулворӣ гап зан, бачаи оча душӣ. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Раҳмоналӣ Маҳмадалиев, саломат бошед. Аспуд баллонои велик бизан ба бузкашӣ брат. Бузкашӣ ман ҳамо аспа ҳела сувор мешавам, ели ели сувор мешавам, ки ҷо бузкашӣ меравам. Бузкашӣ ай ман намебурам. Наравам ҳамунҷа дар ҷои буз ғалтам, ки аспо гуфти сум зарар сум зарар. Як бор бузкашӣ тамошо рафтагиам. Дар ҳамин тарафмон як бор бузкашӣ шуда буд, рафтагиам ҳамунҷа. Ҳамин аспо тарафмон омадагиан, кӯдак будам, вақт камтар майдатар будам. Ҳамин аспо тарафмон омадагиан ва худо дар дури як чиқирӣ ба ҷо шудем, аспо ба болои ҳамун чиқирӣ гузашта, агари қариб ҳамамоно меҷиқиданд. Крыши хоната пӯшондӣ, барад? Не, напӯшондам ҳозӣ, насиб ягон рӯз. Па ҳамин шумо эфир медароед, настроение соз мешед. Гап не, зинда бошед, мардуми Исфара. Ман нону намаки мардуми Исфарара бисёр хӯрдагиам, мардуми Исфарара қатъи ёру рафиқӣ бисёр карагем. Ҳамун кӯҳу пуштара съёмка карда партов, брат. Вақт намешохӣ, вақт шава, як рӯз мерам, иншаалло, съёмка мекунам, вақт шава. Рости гап, бекор намешим охи, корум бисёри бада. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Нилуфар, ҷурайни хеле чикри торон чора хургар. Оли насиб, вақт чикри торон меша, иншолло, кӯҳода мерам, бас съёмка мекунам. Агар ҳамин то охири рамазона шава, зурда моҳи апрелда меган мебуроя сиёалафу чикрию, намедонам, хай буроя, зур мерем, мехӯрем, иншолло, бо съёмка мекунем, бо мегирем, мебарем Россия. Мардуми Питерда насиб ягонта чорбоғда шидагӣ буд ку, як соло майда будем, наомада буди ҷамоати Хуршед. Не, Чорбоғда не, Чорбоғда нарафта будаму чида, ҳамин Арбовида шидагӣ буд, ҳамиҷа қариб таи аспо монда будам. Ака Исмоил, ссылкаи парто, брат, моям дуроем. Дар чӣ партом, бародар Ҷӯрабек Халилов? Дар куҷо партом ссылка? Ссылка дар ватсапум, дар историяи ватсапум парфтагӣ. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Боши, Исмоил, шуморо ҳам бошем, бародарои азиз, шуморо ҳам бошен, ҷое бошен, зиндаву саломат бошен. Омадӣ мада бири торон чора, брат. Чӣ нависонда Раҳмоналӣ, нафаҳмидам. Инстаграм дорен, ако, ҳамсӯҳбат шавам? Бале, инстаграм дорам. Инстаграм Исмоили Тоҷикай, 112 000 подписчик дорам. Ссылкаи чия, ака? Ами Ютуб мега, прямой эфира. Ссылкаи прямой эфира мега, иҷад барои бромдан. Ман қаҳр кардам, мерам, ака, мара от надодем да гапам. Чӣ нависондаги буди, от надодамад? От додамад ку, худат гашта гапта удалить кард ё чӣ нависондагӣ, намедонам. Ака Исмоил, кай мебиёй Питер? Иншаалло, мерам. Дар Ютуб мон ссылка, дар Ютуб намеша монда. Чор хари фурӯшӣ дорум, я реклама ку, ака, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Я бародарои бародармон чорта хари фурӯшӣ доштай, харо дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд. Ягон харидор боша, марҳамат кунем, рақамҳои ҳамин бародара гирем. Хари фурӯшӣ. Салому алайкум, бобои Исмоил. Крышаи хонаро зан шиштана. Э, усто мезананд, бародар, ман намезанам, усто мезанам. Ман надорам номерота, брат, номером дар омадим мада чикри торон торон. Гап неста, иншолло. Гуфтам, созем, хубем, иншалло, алҳамдулилло, созум, хубум. Ҳозирам наромадем ку? Не, намебурам ҳозир. Ака Исмоил, аксия рафтест? Бале, бародарои азиз, аксия дар қурутобхонаи Исмоили Тоҷик рафтест. Ай бародаро, кадом нафарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, марҳамат кунем, биёем ба қурутобхонаи Исмоили Тоҷик. Аксияи ҳар бега аксия рафтеса. Ифторда як коса шӯрбо, Якта ош, нимта нон, як чойник чой, як кружка компот, сета хирмо, як ови замзам ҳар бегаҳ. Ҳамаи ҳамин дар якҷоягӣ 350 рубл, 350 рублда. Кадоме дар Питере, марҳамат кинем. Ака Исмоил, сози хуби, ака, сбор ҷамъ кун, моро занте. Эҳа, ана ҷура дидӣ, чени лангари шида наметонӣ. Не, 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 бародар, ман чени вай нестам. Охи набоша, чӣ хел дроем, қати шумо гап занем прямой эфирда? Прямой эфирда охи ссылка ра дар чӣ мепартоӣ? Дар ихе намешавад ромада, вай ссылка хати медроен шумо. Шид, гап нест, ака, гап нест, биёем. Додарам дар ҳамун ҷай, додарам. Ака Исмоил, як байди қадами хурмо не дафка. Салом, акаҷон, ман ба худо фақат эфиртонро ждать мекунам. Зинда бошӣ, Фирӯза Абубакр, зинда бошӣ, саломат бошӣ, хоҳари азиз. Брат, оли чанд қа мести ватанда? Насиб бошад, то ҳамин бучави Рамазон ҳамин ҷа ида гузаронем, баъд мебинем, иншаалло. Ида гузаронем, ба иншоалло аниқ меша. Ака, як қурутон хона Душанбе да букушо, ман авиа официантка ту мешам. Орости гап, ҷо кофтесем, Душанбеда намеём, ҳама ҷоро гирифтиям, ягон ҷои холӣ нест. Дар ҳамин Ваҳдат иқа кофтум, наёфтум. Ҳоли тарафи Душанбе равм. Бо пома дар гирифт, бовар ки. Номеро навис, ман сохранить кунам. Номером +7 952 225 69 33. Ака Исмоил, таваққои тоҷикӣ меёрӣ? Таваққи тоҷикӣ дар ҳамун ҷо ҳаста, таваққои чӯбӣ дар ҳамун ҷо ҳаста. Дар ҳамун магазини ман таваққи чӯбӣ мефурӯшанд. Кадомеда дар кор боша, ҳамун ҷа бинен, рақамҳои телефон ҳаста. Доставка ра мекунанд таваққи чӯбира, ба дигар шаҳрҳоро ҳам доставка мекунанд. Ҳам почтатона, адресошона мети, таваққа мепечонанд, доставка мекунанд, мераванд. Э ҷура, хайнем, хеле хела не ки суҳбат кардем, а зиқӣ биромад. Бовар ки, дар хона худам тоқаам қазиқ кешида будам, ки хайрият, ҳамин прямой эфир ҳастай. Прямой эфир кардем, қати шумо иқа суҳбат кардем, иқа чахчах кардем, настроение соз шуд. То метро Ломоносовскиро меёра? Метро Ломоносовский Питера я? Кушти айхандарако. Зинда бошӣ, Набиёв Абдураҳим, зинда бошед. А Питерда бошен, аму чира бинен охи, метро Приморский да магазини мо, ҳамҷа равен, давида гирен охи. Пеши даҳани дари метро Приморский да ман. Ака Исмоил, номерота бугу. +7 925, +7 952 225 69 33, номрои ватсап ман. Хароб шудам, харобе нашудам, харобе нестам. Шид, гап нест, ака. Пеш 75 кило вазн доштам, харобак будам. Ҳозир 952 225 бугу 69 33. Хобут гирифт? Не, хоб не, ҳаминҷа бисёр шини, хела хеле мешини, гав мезани, гав мезани, по дарман шуд охи, чорзону карагӣ. Номром 69 33 охирш. Бале, бале, 69 33, ними номрои ватсап. Як бори дига бугӯ номерота, брат. +7 925, 952, +7 952 225 69 33. О, неста свето. Исмоил, салом. Ҳамин Рамазон 3 моҳ мешид, агар 32 кило мешидӣ. Не, мега, ай Рамазон 3 моҳ мешид, 32 кило мешидӣ. Хиёл мекунӣ, ака, ай фарбеи ман ҳисоби хӯрдана, и ҳама ғаму дарда, и ҳама ғаму дарди зиндагӣ, ай ҳами хе фарбе шиде. Уш, уш, шав, ош кард. И гови ҳамсоя дари замини мо дуромад. Гови ҳамсоя замини мо дуромад. Погода чӣ хела, оҷи? Погода, алҳамдулилло, гарми хушрӯа, соза. Погода хушрӯа ка, соза погода. Чӣ гап, хабаро, ай дига ку? Биқаб гова, буҷуш, гузашт, рафт як ғаноҷини чия. Фарбигу пул давлат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Деҳоти бача, ҳаму гов мисли ҳаму бузо, ягон санги калона парто бизан, этаф ку, тақдире надору, назану гов дадри ҳали овара. Ин замона ӯ замона нест. Ӯ даврат задем, қариб 15-20 та бузи мардума задем, куштем, ки ӯ давра милисабозӣ набуд, охи, хеле чӣ набуд, я ҳаққу ҳамсоядорӣ буд, я иззату эҳтиром буд. Ҳозир дига ӯ давра неста, охи. Ҳозир я тазанд гов, я чӣ шава, мебаранд, говсуд мекунанд. Маҳтали ҳамин говша назадӣ, даҳани дари хонат мебиё, нигоҳ кун. Ӯ давра дига давраҳои зур буд, ба худо. Мардум я меҳру муҳаббат дошт, як бовар ки я иззату эҳтиром буд, я одамгарӣ буд, я гап, я вай буд, охи. Ҳамин шатта мехӯрдем, ҳамин қа ҷанг мешудем, ҳамин қа мезаданмона, ҳамин қа дар мактаб муаллимо мезаданмона. Ба худо, рӯзе набуд, ки ая муаллим шатта нахӯрем, рӯзе набуд, я муаллим шатташаб накунем. Бардак борӣ, ягон бор, ягон бор ягон милиса даҳани дари мактаб наовардем, ягон бор ягон муаллим, ягон бор хона дам нагуфтем, ки ягон муаллим моро зад. Синфи панҷ будум, шаш будум, як бор даёдам асан. Э, бош, тафшапат гулора хӯрдеса. Бош, гов гапа парон буд. Ӯ давра да ҷура ягон бор ягон кас милисабозӣ намекард. Хонада метарсидӣ, гӯӣ ки мана фалон маълим зад ё фалонӣ зад. Бовар кун, ӯ давра мехе буд. Ҳозир маҳтале. Эй, гой ки Ардашер абаё наметова, ҳаминҷа гу, говтона гир. Э, Аҳмадҷон. Ака Исмоил, боду ҳаво чӣ хелай? Боду ҳаво созай, алҳамдулилло, боду ҳаво созай. Ози маҳтале як гудака назадӣ, даҳани дари хона данами хел мешавад. Гов як каса назадӣ, бузи як каса назадӣ. Ҳози ҳози ҳам хелӣ кун. Ҳами кӯдакҳои ҳозира ҳози ҳам хелӣ кунанд, агар бузои ҳаму мардума занан, ҳаму хе сангсор кунанд ку, медонӣ чӣ гап мешавад? Капа дуд мекунанд. Эй, Исмоил ҷура, ҳамун нақлота гӯш мекунем, дам мекунем. Рост мегӣ. Э, бош, дафша, бе, ман ҳами гова сир кунам, ки пат бисёр ғам дод. Уш, уш, уш. Ина, бародарои азиз, деҳаи мо инҷа ки хестам, ҳами гов хезон, айҷон. Омадай паъд ин гулоро хӯрдеса, ҳеч неве дига. Э боду ҳаво чӣ хелай мега, ина боду ҳаворо диден? Боду ҳаворо диде? Ана ҷура боду ҳавои деҳа. Нигоҳ кун. Кӯҳоро бине, барфа бида кӯҳо. Э паъд ман туро айси сир карам бо ай судир омад шав. We are the brave. Баъд и тасир We карам шав. are the И bold. тасир карам шав та дур We омад. can be anything, anything. Паъд та говам хираш. Э разбор аки чӣ разбор мекунам? Э на ону муҷарра дида, ну байни деҳа дайкана вай масҷиди қишлоқи мо ай. Деҳаи Симиган як ҳам қишлоқи калон ай, ҳам қишлоқи калон ай, як масҷид дора, як мактаб дора, як ҷамоат, э як чи духтурхона. И тасирш караму та дур омад. Паъд бо абрат наомад, дур омад. Диден ҳавлии мо. Хонаи мо ҳама бари болои қишлоқ ай. Ин вай хонаи акам ай. Вайш хонаи аки диман, вай хонаи аки калонангим ай. Ҳо, уснанги хонаи аки калонангим ай. Инаш хонаи аки димангим ай, инаш хонаи худам. Савза буромадай, диден эй, савза буромадай, барфо аллакай ов шуда, ӯ тараф да рӯз барф буд ку, ҳама барфо ов шуда. Фақат оли ҳамун нукои кӯҳо да барфо мондай. Нукои кӯҳо да барфо мондай, тамом. Ай. Гав занен ку мардум. Чӣ гапу хабарҳои дига? Кай меои Москва? Ман Питерда будам ку, Москвада набудам. Ман дар шаҳри Санкт Петербург будам. Насиб Рамазона гузаронем, иншаалло мерем. Рамазона гузаронем соқу саломат. Я Рамазона мехона да бесем охи пеши хонагиёда. Гав занен ку чӣ гап хабарҳои дига эй? Ту говора сиркунӣ мерафтӣ, мардум хиёлшон овора сир мекунӣ, гирехтан чӣ? Фарбе шидӣ. Не, на барот хароб шудам камтарак. Фарбеи бад шуда будам, ҳозир хароб шудам камтар. Номерот охири 6933 туғри мебарад. Бале, бале. Номером охири 6933. Катеҷа нишонте чӣ хела? Э, оли криша надора. Ака Исмоил таваллудтон чанда? Таваллудум 1993. Ака Исмоил такорот зуран, движени бисёран, албат хонат ранги хонаи раиса. Бародари азиз, хонаи ман ранги раиса бошад. Нигоҳ кун хона ман. А, ба бе кришау бе чи хонаи падарӣ ба би. Хонаи падариро ниша чапа карем, ҷошда хона сохсе. Криша приша надора, ки ҷо хонаҳо ранги раисо мешан. Криша надора, ҳамина кришазанӣ омадагиам, кришашазана мерам. Парто ссылкая да WhatsApp. Да WhatsApp нависон ягон чи, парто мохи бародар Ҷурабек, парто да WhatsApp ягон чи, нависон да WhatsApp ягон чи, ссылкара парто. Салом навис ё ягон чи, ягон охири номро чанда? Охири номро та навис. 92 26 ҳамина, а? 92. Нависондум, роид кардам, ссылка ро роид кардам. Ҷурабек, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака Исмоил, худо. Ё ки аби телефони мана, ё ки одаморо нишон намедодай, значит, ами хел сиён нишон медодай. Ва алейкум ассалом, сози, хуби, бародар, тинчи? Худо ба шукр, хеле, ака Исмоил, худи саломатӣ, худ чӣ дорӣ? Аму готону та дуромад, на май тасир кардам, шав та дуромад, на аму готона гир, буро равҷа. Хайра, рӯзи мешида хута медидем, ака. Бовар кун, рӯзи мешида мегим, хайра, хута медидем. Чива, бародар? Ҳар рӯз ами интернетҳо мекунӣ? Бела шуд, мекум, мекум, як рӯз наки номеро занг задам, ама авиакассат бардошт, гуфт, прямой эфир да ҳамқа мезанам, мезанам, намеша дуромада. Ман гуфтам, бе, гуфтам, як рӯз негуфтам, як рӯз меқапам, гуфтам, акара. Сози, ака, саломатӣ, хубай? Меша, алҳамдулилла, саломатитон хубай, коротон соза? Шукри Худо, ба ҳазорон шукри Аллоҳ. Ин чиге, ба ватан гармай, а? Тоҷикистон. Нав ҳами 2 рӯз шуд, гарм шуда камтара, хунук буд, ага не, барф буд, борон буд. Гарм шава, е, гарм шава, боям бирем ватан. О, гарм шуда, кам кам гарм шуда, хезе биёй хи. Иншоалло, мерем моҳи октябр, насиб ё насиб. Кору боро чӣ хелай, дар кадом, дар ҷои коротон чӣ хелай? Москвада шаурмада кор мекунем. Шаурмада. Шаурмадам кори зурам. Коргари ё ки хитай повури, чӣ хели? Не, ака, мо даст як хазайна кор мекунем. Тоҷикои худмонанд? Не, армяна. Армяна. Охи, армяно камтар одамои опасный ану. Э, не, ака, худо ба ҳазорон бор шукр, любой ҳам электрикиша мекунем, ҳам дигаша мекунем, бо мерам, бо мошин қати мебаран, ака, мошин қати мебаран. Любой миллат одами хубам дора, одами гандарам дора, ки хегирию. Ҳамин мега ки багар ба ёра, ҳаму мошенник шон бисёртарай, ҳаму ҷонҷон қати чӣ мекунам, чӣ мега, ара, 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 арау ба биҷо, вай биҷо, грузино мегуфта, не биҷо. Ҳамин гапи хуб мега, моро айҳечаш мебурра, мега ку, ҳама роста. Баъд ами хездоле ҳастанд, ки гап мезанам, хеле ам ҳам забони хуб кати як чуғоб мефаҳми, тавр таканда. Е, худо боши, чанд қаш, 1.5 сол шуд, даст кор мекунем. Кор мекардам. Бисёри вақт корора ҳаваё мегирифтем, стройка, дар вақти стройка. Ё вақт стройка кор мекардан худшон, ё пеш ягон ягон коргар зуд набуд, ҳамаш стройкада кор мекард, ё ҳама оста оста, оста оста хестан. Ами хелай, бародар, оста оста, мо ҳеч ка як ябора намеша. Охи, ами морам аввал стройкада кор мекардем, ҳозирам стройкада кор мекунам, ҳозирам ягон кори рӯғани ғалта мезанам, мерам стройка, пуле дауҷа, пули як ябора мегирӣ да авҷа, фаҳмидӣ? Хеле як ябора дастда пула мегирӣ, вай маззаш дига айбо. Кори физически ай, дилет пули стройка ширин ай, хеле дилет намеша расход и беҳуда кунӣ, фаҳмидӣ? Ҳамин одамое ки стройка кор караган ку, ин любой чишамина медонанд, одаме ки дар стройка кор мекунад, пулаш ку маззаш дига ай, хеле ширин ай, баракат, баракат дора. Якумш хай, яку баракатш ҳамин ки зиндагӣ да исусу лекин дуюмш хеле дилет намеша расход куниша ягон чида. Ай кори хеле ини корои чида мери, мешини, ягон рафиқот қати мезани, мераи сусу, а кори стройка, пуле ки аз стройка мегирӣ, дилет намеша. Якам стройка мегирам, бовар кун, ака Исмоил, дилам аю стройка хондаги, ака. Бовар мекунӣ? Э, аку коре нест, ай рост мегӣ, коре кунӣ, тарафи савдо гузаштан дар кор, савдо буд, дига хеле кор борои чиз, ҳамин коре кунӣ ки осонӣ бошад. Осонӣ дига. 2012 сол бачаҳои худмон қади кор кардум, стройкада, сухой стяжкада. Охир да омадам, бояд ки медон чӣ гуфтан? Е пула надода, короче, кормон нагузашт гуфт. Ай, Худованд соз бошӣ, бародар, дар касб корут баракат. Алло нигаҳбонат, ки торикида ман хита надидестам, худат мана дидеси, ман хита надидестам. Гуфти ҳамун гапо неудобно ай ман да гавзанӣ. Мана набошам, акай, шумо дар паноҳи Худо бошед. Аллоҳ ёру мададгортон, бародар, Худованд дар касб корут баракат ядава. Ҳамун болоро ҷиқ иксай, ҳамун икса ҷиқ мебурои мери. Хоб, Ҷурабек 26 зин. Хай ку гав зане, чӣ гап хабарай? И бародар қатиқа суҳбат кардем, рости гап вайш наомад уқа. Вай руш хеле аста сиёҳай, намешавад дида уқа соз. Мегум дар ваҳдати як бор бобои ханда қати видео накарди, қати ӯ видео кунӣ, уқа гуноҳе неста. Баблгам бобои седам чӣ мега, ин нафаҳмидам, сур кардиша. Не, не, бародар, сур накардам. Э бача, меган дар Тоҷикистон интернет систаи Исмоила бин дар мобайни кай связь шай Москва да соз кор кардиса. Хони мо да связь созай хи. Связь созай хони мо да. Ака, мо офтоб да сӯхтагем. Э, гап нест, не, брат, вай манда нишона дод. Чӣ хеле ки манда нишона додесай уқа. Ҷурабек, саломат бошӣ, брат. Эфира мекушем. Аллоҳ мададгортон. Бо иншоалло ягон вақти дига суҳбат мекунем. Хеле суҳбат кардем, бародарои азиз. Агар ягон гап, ягон савол, ягон чӣ дошта бошед, нависонед, ҷавоб гардам. Не ки не, хайри хуш мекунем. Панотон ба Худо. Барое ки қуввум дар кард. Ай ростои ай сусу гардира. Бо ягон рӯз дига. Иншоалло бо ягон рӯз дига эфир мекунем. Зинда боше, брат. Накушако. Чӣ гап занам охи, бародар? Чӣ гап занам? Ҳамаи гапоро гап задем, буд шуд. 1 соату 38 минут шуд дар эфирем. 1 соату 38 минут. Ин ҳами говғам додеса буд. А? Инҷа бачаҳо гуфтесиян як тепора нишон те, авайёра нишон тием тепора. Ина тепора нишон додем. Эй, нуму раҳра дидед, нама юмсроқиш анаму ҷай, нуму тута дидед, наму тута. Савдай ку наму раҳра она. Ана мана ана муҷа, ана пушти ана му тепа. Харда бор мекардем алафа, ана ми раҳ қати, ана михи, ана ми раҳ қати. Диде аму раҳра. Михи меомадем, ана михи ба аму раҳ. Та меомадем дайрора мегузаштем байни қишлоқ қати. Ини байни қишлоқ мона михи меомадем. Диди чанд қадурай уҷа? Қариб 6 километра, 5-6 километра. Хел дар як рӯз се бор, чор бор мерафтим, ана муҷа алафа мезадам, бор мекардам, мехестам, меомадам. Як рӯз, ҳамсоя, дар прямой эфир мегуфтум, ки аюмсроқ дар як рӯз хар қати чор панҷ бор ҳезим дам, эй, алафа мегирифтам, меомадам, мегаштам, мерафтам. Ама э дурӯға гуфтӣ, шайтонӣ, дар як рӯз хеле агар рави биёй мегад чӣ? Короче, ами мошинат бисёр мерида, мақсад Ҳавая нишон додеса, мегум, нуму тепора диди, уҷаи сирохай ва эла уҷа мегирифту меовар балафа. Э бача 5-6 километра мегум, ҳичка бовар намекуна. Мағмуруд пушти ҳаму тепа да. Не, Мағмуруд ина, ҳа, Мағмуруд ини миҷа да, иними тепара дидӣ? Оли бе ман Мағмурудта нишон тим. Ина Мағмуруд, иними тепа, тепи Сизорай. Иними пушти иними тепа да Мағмурутай. Ина иними пушти иними тепа да Мағмурутай, иними тепа. Пушти ҳамин да Мағмуруд меша. Чиликум да иҷа расида ягане. Бахшиш, чиликум да уҷа расида, овозум нарафта. Оли соз шуд овозум, соз шуд. Э, соз шуд, соз шуд, овозум соз шуд. Прямой эфир да чахчах кунам. О, соз шуд. Хе ночаспида, айне мехоним мо. Билан хе ночаспида кор мекунам. Систа. Не, гавзани дига, гавзани да любишка дига мезани. Не, да хуй ман любой чӣ кор мекунам ба худо. Овозои ширин. Зинда боше, соз шид. Дубаред. Як хонаи димкона ҷо дубаред са. Ду этажа хона чӣ хешид соз кардиша. Ду этажа неста, я этажа, я этажа. Я этажа ду подвал дора. Подвал. Ин цементома хунук задаама рехта. Ду этажа хона чӣ хешид соз. Э, оли крышаша мезанам ака. Сел? Селам доштум як вақт. Ҳозир надорум, як вақт доштум. Ака Исмоил Саймидина мешиноси? Ай Симиган додарош як бачаи дарози сипсиёй. Дар Симиган якта Саймидинай. Саймидини бачаи аки Сафолдинай. Додараш Қадрдин сиёҳ нестай додараш. Сафеди буз бала. Чӣ ба хата хароб карди? Хароб нестам ай. Чӣ хеле харобам. Цемент возвир кун. Цемента возврат кун. Э, цемента киҷо возврат мекунӣ? Уже рехта ина би як сол да цементоро ини хеле шидаид ҳамаш. Ҳоли ба нишон тиҳам. Ина бин ҳама раҳрава цементош хеле пускан шудаи хеста дига. Ҳама хеста рехта. Барои ҳамин крышаша мегум занам ки ҳей барфу борон да хунук мезанаша. Ош шавад Исмоил. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Самбусаҳои бепул неста, чӣ хароб шуди? Вай, Питер набуд, самбусара мезади ай шише оли Рамазон ай охи. Рамазон ай рӯзадорем алҳамдулилло, баъд хароб кардан дар кораи хидмона камтар. Ман ҳами Тоҷикистон омадам ки хароб шавам камтара. Фарбеҳи бадам безеба охи слишком фарбеҳи бадам некрасивай. Худованд додааст. Зинда бошед. Алло ҳама датия. Ҳама да Аллоҳ тия. Аки фарбеӣ бисёри бачам зарар дора охи. Бисёри бади фарбеирам залал дора. Одама касали қанд мекунад, тамбал мекунад, лоғар мекунад. Ба фарбе шуда. Не, хароб шудагим ку, хеле хароб шудам. Ҳозир иншоалло бо хароб мешавем. Пеш 75 кило будам, 80 кило шавам. Ақаллан 80 кило бесим ё 85 кило шавам ақаллан. Зинда бошед, бобошо бобо. На халява тамом чизи столовиро мезади сахар. Эй, гап нест ай вақт. Пушти тепа да Мағмурута. Ё, ҳам пушти янаму тепа да Мағмурута. Мағмурут ай хонаи мо уқа дуре нест, ай наздика, кайними охирон хонаи қишлоқи мо Симиганҷа, банда я тепаи усуда Мағмурута. Ман ҳамин тарафи Мағмурут якум хона ай хони мо. Э, короче, зури баъд ҷавоб мегардонӣ ба саволу ҷавоби мухлисот Исмоилҷон. Гап нест, саломат бошед. Мавҷигул Раҳимова, зинда бошед. Шамолак, бовар ки ҳавои тоза, роҳат мекунӣ, боду ҳавои ватан дигай. Мезана айс барф бӯи кӯҳ. Мебиё барф аст, шамоли барф бӯи кӯҳ я ҷоя айс боду ҳавои дигай. Ҳол иними як моҳ пас ҳам базебе меша қишлоқи мо, ҳам қишлоқи хушрӯе ки бовар кун савза меша ку тамоми ҷо савзазора роҳат мекунӣ ку пуштаи шамол мебиёра бӯи камолу бӯи оғчаиру бӯи чикриву торону хоча э дига эй дига ала ҷура роҳат ки қишлоқ сар меша. Лекин мо мерем аку мо ҳамин шароит вазъият тез боша ки нарави Россия нарави ҳам қишлоқ да гарди. Зур айда ба худо бод ҳавои зур. Савза меша дига ку пушта ҳама савзазор. Эй дарахто гул мекунанд ҳам қас хушрӯ меша ки то Душанбера роҳкиро чанд сум ай? 10 сум. Ҳар бегаҳи дар ифтор чанд авқот мехӯрӣ? Э, уқа намехӯрам. Мардай бо уқа бисёр намехӯрам. Ами як коса, ду косаак мехӯрам. Давраи говчаронӣ танаққул кун. Э, яку давра дига буд. Давра дига буд. Оз дига гов пов ҳичи. Говчаронӣ рам намедай. Ин говои мардума бин. Дар ин ҷо гашт. Пода нест, гово нест. Ардашер, ҳамин пода ай байн рафтагиа чи? Нестай дига пода. Аа. Гово ҳама бесоҳиб гаштсай барои вай. Гово ҳама бесоҳибай барои авай мегӯм пода мода нестай чи? Зинда бошӣ. Саҳари авсарида чӣ мехӯрӣ? Авсарида аккай гӯштаҳо сер мекунанд. Ҳукумати гӯшта. Хеле нагӯ, мо алҳамдулилло серем, э бародари азиз. Чида як бор авқоти тик нишон намети Исмоил? Авқоти теҷакер нишон намети Исмоил. Исмоил армуруд хом мехӯре ё пухтагӣ мехӯре? Чия армуруд? Ман дар ман дар дар чӣ дар Ваҳдат дар Симиган телефонам ғалтид. Ман дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Симиган. Исмоил чо кардӣ? Ҳама соз алҳамдулилло са дебаланд. Бобои Файза мешиноси, Айдибалан? О, мешиносам. Бобои Файза чӣ хе намешиносам? Ҳам ҳақороте карагай ма, ки подара мебурдем, дурни Дибаланд мебурдем подара, ки вақти сезони дилона мешуд, вай тепои ҳам болои боғи бобои Файза тепоҳо дилона дора. Мебурдем, и бузо ба медавидан тарафи дилонаҳо, и дига вай поён ҳақорат мекард. Сезони санҷиту дилона мешуд, боғи вай ҳамо алафша дер медаравид, ба алафш ҳама вақт савз буд, алафш ҳама вақт савз буд боғш. Ҳами бузо дига дар кӯҳ охи алаф намемонд, тепоҳо да алаф набуд, ба тарафи боғи авай медавиданд. Вай аюсу мебаромад, иқа ҳақорат мекард. Ҳами бобои Файз зинда боша? Шиноси? Э, ҳами Файзи Дибаландӣ зинда боша, Чингиз, ё ки Файз мурда? Раҳмат кунаша. Боғош накияй оли? Не, оли он хе маҳкамая. Ҷая одам савол дод, яке даёдум зада. Не, ки чӣ? Ва як худозадаи дига буд ку, аспакӣ, чӣ ном дошт? Э, аспакӣ дига буд ку. Не, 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 вай не, я дига буд ку, як худо. Э, не, Фазлдин иноро зада буд ку я вақт. Э, не, вай ҳаёт ном надошт. Э, номаш ҳаётам биромад, вай я номи дига дошта, ки як бор дастархони тоҷикиро нишон надодӣ, чӣ мехӯрӣ? Гап неста, иншолло нишон метиҳем. Ростия, кай мебиёӣ? Насиб, Рамазона гузаронаем. Исмоил, ҳоли то моҳи мая бедам бигӣ. Акы то моҳи мая беси, боз зиндагӣ охи намеша. Магарам рави кор кунӣ, биёи, зиндагида намеша ку ихе. Акы и хел боша, аҳ, намефура рафтан аму Россия, оне ки маҷбур ноилоҷ мерем, чӣ кор мекунӣ дига? Исмоил, ҳоли то моҳи мурдагӣ. О, ма фаҳмидам, Худо раҳмат кунаша, мурда буда. Номи ҳамун ки аёдум биромад, Мағмуруда буд номаш дар. Я дига буд ку. Чӣ гапу хабарҳои дига? Свет омад, Исмоил? Не, не, свет наомада, ози свет нест. Салом алейкум, ака Кулоб, зинда боше мардуми Кулоб, зинда боше. Исмоил, дараи Симиган дигай, Симиган дигай. Гап нест, саломат бошӣ, бародарои азиз. Ман худам ина оли дар Симиган кӣ мурдай? Файз мегуфтан, яктай ҳамиҷа бобои Файз буд Дибаланда, авая меган, Худо раҳмат кунаша, мурда буда. Ай, мо омад свет? Не, мода наомада ози свет. Биёяд, ни светои лампочкои мо бидон мешавад. Не, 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 наомада ози. Ози свет наомада. Чанд соат свет дорӣ? 4 саат, 3 саат, 3.5 саат. Ами хел бегаҳаю бояд 3 саат, 3.5 саати дига саҳар. Ака, Набиев Ҷамшеда мешиносӣ? Бале, мешиносам. Набиев Ҷамшед бародармон буд, ҳамсоя буд, рафиқ будем, ҷура будем, Худо раҳматш кунад. Ахмед Чораев, Набиев Ҷамшеда мешиносам. Симиганҷа нишон те. Ина Симиганҷ, бародари азиз, ина Симиганҷ, ина Симиганҷ, ина Симиганҷ, ина Симиганҷа, инимҷа ҳамаш Симиганҷа. Қишлоқи калоне ҳастай, ки Симиганҷ. Гирди хона забор надора? Не, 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 надора забороли. Бетон дора, забор надора. Э, бовар кун, бачаи зиндадили. Исмоилҷон, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Мавҷигул, саломат бошӣ. Ака Исмоил, наомади Питероли? Не, не, нарафтам, ози ҳамиҷа. Ҳозир дар ҳами Тоҷикистонам, ака, ҳозир нарафтам. Насиб кардагӣ боша, We are the Рамазона brave. гузаронем, ба мерем, иншолло. We are the Командири ман буд, худо раҳматиш кунад. Медонум, мешиносимш, худо раҳматиш кунад. Вай ҳамсоя буд, ҷура буд, рафиқ будем, дар як кӯча калон шудагием қатишон. Худо раҳматӣ, қати бисёр ҷурӣ сахт будем. Худо раҳматиш кунад, инсони хуб буд. Студияи мебела мешиносӣ? Блогера Ваҳдатӣ мешиносӣ? Не, намешиносум, брату. Медонам, ки ам хеле одам ҳаста, хеле намешиносум, қатиш рафту омад надорам, қатишон ягон бор дидагӣ нестим шай пеш. 394 кас да студияи мебел. Студияи мебел ҳами хел медонам, ки ам хеле блогер аст. Исмоил Тоҷикистон, зинда бошӣ, Исмоил Қуруту. Кӯҳотон кавк дора? О, дора, кӯҳои мо кавк дора, кӯҳои мо ганда кавгуш бисёра. Мардуми Мағмурудам мешинос? Ёх, бисёрша мешинос. Чи семинар кадам районаи Симиганҷ? Кадом района? Шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ, Ваҳдата дохил мешавад. Симиганҷ дар Ваҳдат дохил мешавад, дар Ваҳдат. Нависонда, 394 кас дар балкон шиштен. Лайк ҳамонен охи, лайк бепула. Исмоил, ҳамон столои чӯбира дар кафе ки сохт кардагиай? Акай Ҷамшед меган, як бародара ҳавай кардагиай. Чӣ ба, Исмоил, ҳамон столои чӯби, столи чӯбира акай Ҷамшед сохтагиай? Ҳамунҷа як бародарай ҳавай. Ва алайкум ассалом. Аллоҳу акбар! Дарахтҳои зардолу дорем. Хони мо дар ҳама дарахти бисёр, дарахти зардолу аю, дарахти бед, бас санҷитам дорем. Ҳама намуди дарахта дорем: хирмо, санҷит, себи, сев, зардолу. Ҳам зардолу бисёр дорем хонамонда ки. Ай Ваҳдати? Бале, ман ай Ваҳдатам. I love you, Аллоҳ. Раҷаб, бале, бале, ай Ваҳдатам, бародар. Ва алайкум ассалом ара. Исмоил, я реп нахонди баъди рамон? Э, не, ман реп намехонам ку, бародар. Исмоилҷон, гӯшти кап хӯрдӣ? Не, не, оли омадагим нахӯрдам. Э, бош, дафша па нав шиштим, бо омад. Дафшави кара намеписирам. Дафша па, уш уш. Уш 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 уш. Ба мега, Исмоил, хароб мешӣ, хароб шудӣ. Охирм хе ду се бор гол сур кунӣ, ба хароб намешӣ. Салом, бародар, аз номи бачаҳои Восеъ. Мардуми Восеъ, зинда бошен. Салом алейкум. Во алейкум ассалом. Не, оли гул накардай, барф буд, барф нав тамом шуд. Бачаҳои қайнари Восеъ, салом алейкум, Рамазоно муборак шава, мардум, саломат бошем. Мо шербачаҳои Кулоб аз шаҳри Москва. Мардуми Кулоб, зинда бошен. А бача, говта бигир, Исмоила ғам натай. Як говои ҳами ҳавсоя алқаға медоде, саки ай сур мекунемшон, ай светрояфад, ай сур мекунем, ай светро. Гово дайду шудя, пода не. Даврои мо дай чиғоти пода мебромад. Эй, вақти пода мешуд, дига баъд гирд ёқа подавонӣ биру. Мерафтем подаи девонагира бин. Чуқайша ном дора Ваҳдат ки ҷош. Чуқайша центр ша. Боғи бобои Наби тарбузхӯрӣ рафтагӣ, эй нагӯ. Тарбузхӯрӣ уҷара нагӯ. Мерафтем бега ё шавона кӯҳ мерафтем. Бачаҳо қатӣ мерафтем боғи бобои Набӣ, медромадем, тарбузои ларми сиёҳ мегирифтем, почаҳои хурдинда мезадем. Эй, рафтем кӯҳ шавона. Саҳар меомадем ки бачаҳо шаққурат мекарданд, касе боғ дуромада давра чида. Кӯдакӣ буд, аҷоиб давраҳои кӯчик. Агар гӯшти кап хӯрдӣ, мани ғариба ба ёд биёр. Гап нестай. Созӣ ака, алҳамдулилло, шупуш доре брат. Не, не, гаранг чӣ хел шупуш. Салом алейкум ака, киҷоде ака? Ман дар қишлоқ, по-русски говори, не знаю русский язык. Чӣ ҳол дорӣ? Тинҷи, алҳамдулилло, меша смех шидӣ саха. Сиёҳ шидим, а? Не, сиёҳ нашидам ку, э, жал, но я так хотел видеть свет. Тоҷикистон ди? Бале, дар Тоҷикистоном барои Чуқайша ном дорад Ваҳдат. Не, вай ҳамун центриш Чуқайша ай мусулмон. Набошад. Омин, саломат бошед, ҳазор раҳмат. Пагоҳ якум рӯзи Наврӯзай. Боши ака, гапат надорум ака, эфир када буде. Гап нест. Эй гови беақл, мо Исмоилҷона навёфтем, бо ту ғабушдате. Чикрӣ нашуда нависа. Чикрӣ ягом мумкин ягом ҳафта пас шавада. Ҳоз як нав баҳор шуд, охи барф буд, барф нав тамом шуд. Ресторани Шафран кор мекунад ё не, намедонам, рости гап, намерам ҳамуҷо. Надидам. Исмоил ҳамун гово ҳам мешиносанад, ки дар вақташ оташуна қатӣ бобоҳошун мечародӣ, дар набераҳош хабаргирӣ довадеса. И говои ҳамсоя ав қаға медодед ай саҳара. Зинда иш ки ай бо? Ман Исмоил ном дорум, бародар, нав агар мана дидеса бошӣ. Узбекча билмайсиз? Не, не, намедонам узбекчара. Салом алейкум ака, билет дар курай. Бародар, барои билет, бародарои азиз, дар ватсапи корхона мо нависонед. Гӯш кунед, бародарои азиз, кадом нафареда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакассаи Исмоили Тоҷик, авиакассаи хидмай, ҳоли худум Тоҷикистон омадагим, додар майда авиакасса. Авиакасса дар Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68 қарор дорад. Кадом нафароеда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор, метавонед занг занед дар рақамҳои ватсапи мо. Фарқ надорад ба киҷо рафтанен: Тоҷикистон, Узбекистон, ай Россия ба иҷа, иҷа ба усун, Америка, ай Англия, ай киҷо, кадом давлате рафтанен, занг занед, чиптаи ҳавопаймо бо нархи арзон дастрас авиакассаи худмон харидорӣ карда метавонед. Торика не, торик нестай, характерошон ку ака. Ака, билет дар кора. Гуфтум ку, барои билет ака Исмоил шуда ошина суруд када. Ай ошинаҳор, э ҳа, ай ҳар я ошинаҳор сур карагиамаки. Ай ошинаҳор, ай ошинаҳоро чанд бор сур карагиамона. Хай вақто майда тарак будем, майли ака майда. Баъд ҳамин даври студентӣ да ай ошинаҳор сур карагиам. Яҷо рафтем, таи домода стол мемонанд, ошинаҳор айку таи домода стол мемонанд. Рости хония ҳамкурс монда ҳамунҷа буд, рафтем ба ҳамсояшон тӯй доштай, омадем, дастора да хеле ореза кай орехтестай, дастора шуштем, да бисмилло кара гуфтем, вере мешида ки сур каранона. Ав қайзо кашида гуфт ки а намерам уҷа. Эбара чанд ҷо сур карага. Ака сождак. Ака Илҳом, не ки саволи зур додӣ. Ҳамун даврара да ёду бобарим бо як бори дига, ҳамун ошинаҳор сур карана. Соҳиби тӯй омад, гуфт: «Шумо кие?» Гуфт. Мо гуфтем: «Ака, ошинаҳор омадем». Гуфт ки тез гуфт ша иҷа, гуфт иҷа барои шуморо нестай. Студент будем. Исмоил бос меган ин акама. Саломат бошӣ, бародар. Исмоил, хона нархшон қиматай? О, не ки камтар қимата, прическаат зур буда. Гап нест, Шамсиддин зиёд. Рӯзмити столовый кор кардесай? Бале, кор кардесай, бародар, столовый. Ака Исмоил, Хуҷанд ба омадагӣ? Хуҷанд бисёр рафтагим, чандин бор Хуҷанд рафтагим. Ами даври студентиша нақл кун. Симиган соза о неста, ягон оши наҳор бихӯрем, ганда гишнаем. Дар тарафи Саховат буд. Илҳомҷон Хоҷаев, ту кӣ? 63-да буд. Илҳомҷон Хоҷаев, ту ягон ҳамкурс ми? Тараф 63-да буд. Сара кал какана э, чува кал кунам? Ман сарма кал кунам, оқа кали бенамуде мешав, ки ва чанд соло мӯи сарам кал мегаштам, постоянно метрошидам. Ҳозир дига не. Буред да таки даратон, ман ош медодам. Буред да таги даратон, нафаҳмидам, брат. Илҳомҷон, Илҳомҷон Хоҷаев, худат кӣ? Нависон амиҷа. Случайно да ҳамо ошинаҳоро я ҷое набудем? Эшор Исмоил, сози хуби, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Эй, случайно ҳамо ошинаҳоро да я ҷое набудем худмо? Мирзоев Мирзохоҷа, салому алайкум. Мегум, ҳамо аспата ягон чӣ бутеша, ҷон бигирад. Асп, аспм созай ку, аспи аспмон созай. Вай аспи акама, асп ман нест, лекин аспи хушрӯай ку, бузбалаи созай. Аз ном бачаҳои Фархор Сити салом, брат Исмоил. Зинда боше мардуми Фархор, саломат бошен. Акай Саидмурод да ҳамиҷа боше. Акай Саидмурод, аму эфира гир, дар Телеграм парто. Сағире, чи гап метида, Исмоил? Эй, ами Илҳом нанавис дига. Охи, Илҳом, чота ташвиш карди бара? Илҳом, навис, случайно да ҳамо ошинаҳоро я ҷое набуде? Ай, бара об бидед мана. Ки Шарифа худет молбонита нақл пешор. Исмоил, ҳоли бе ами шумо бошед зинда. Илҳом, навис ҳамиҷа. Ки Илҳом ту? Сози, ака, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Илҳом, худ ки? Ба худо, ҳамкурсоми? Ягон ҳамкурсми, чи? Сарма дар гирӣ. До окол чӣ нависам? Мариям будако око до ок до ок. Чӣ менависам? Баъзеш, баъзеш чӣ менависам, намефаҳми, чӣ забонай. Оке до ок кол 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 пушик чим чи. Е, бача, тоҷикӣ нависонен. Шумо дар Тоҷикистонем? Бале, ман дар Тоҷикистонам ҳозир. Ака, навбати пода рафтагӣ нақл ку як бори дига. Э, вай давраи навбати пода рафтагӣ, ака, кадомиятша нақл кунам охи? Оли нақл мекунам, бо мегиранд, мебуранд, қайқаӣ мекунанд, мемонанд, бо мардум ҳақорат мекунанд, мега ки дар Рамазону бола намедони, хеле гапо мегӣ, ҳарчи ҳарчи меган. Касалӣ не, охи, касалӣ нестам, алҳамдулилло, созум. Марьям, худут ранги касалиё нависондеси охи. Ваалайкум ассалом. Биёем, бародаро. Чи ино? Ону ҷудону ана муҷа дамонем, тамом мегира худиш амҷа. Хуш омаде. Лайка буяка, зинда боше, мар ай рафиқот. Эй, гап нест. Илҳомҷон Хоҷаев, касе бошӣ, зинда. Исмоил, дараи Симиганҷи Каландара, Қаландара мешиноси? Зиндай? Бале, бале, зиндай, мешиносум, бародар, ҳамаша мешиносум. 100% тоҷика навистестам, ҷавоб надост. Тоҷики ялав ҷавоб доди сама, бача, бо чӣ хел ҷавоб тим? Ҳамин ялав ҷавоб дода рафта. Ака Исмоил Хоҷаев, навис, ки мо киҳо будем, надидӣ? Нависти тагиша. Дидум, дидум, нав дидум, шинохт, шинохтим, ака. Не, Шаҳром Тураев, ростӣ нашинохтум. На самом деле нахти пода девонаи бад. Ай куҷои Тоҷикистон? Ай Сивиган, ака. Як шиносум да монанди Исмоил ном дора. Астағфирулло, меҳмондӯст, девонаи ту чӣ ту? Ман номи асосим Ҷунайдулло, ака. Нақли хара букун як бори дига. Нақли хара, нақли хара карда будам ку. We are the brave, we are the bold. We can Э, бача, дар ҳамин прямой эфир занг назанен. Дар прямой эфир мохи чӣ овардан? Э, не, яды чи мадичади. Ака, нархи аз куҷои Тоҷикистони? Аз Симиган. Нархи калба го чанд? Фириштӣ, зинда боше, мардум фириштӣ. Очкиёма мондум, нав дидимуд, ки додари ма хушу шудааст. Саломат бошӣ, акаҷо. Дар куҷои шумо? Дар Симиган. Бачаи, бачаи Ашурма. А, Шаҳром, Шаҳром, чӣ хели, Шаҳром? Сози, тенҷи, хубӣ, Шаҳром? Чӣ хел? Нав шинохтумуд. Тураев, Тураев, нав шинохтум. Сози, Шаҳромҷон? Ай, мара ҷавоб надодӣ. Ҷавоб додесам, аялавку, бародар Илҳомҷон, зинда бошӣ, брат. Бахшиш, ака, фаҳмо, зинда бошӣ. Ма ай Москва, Руси, Тоҷикистон, зинда бошӣ. Салом алейкум всем мусулманам, зинда бошӣ, мардам. Ва алейкум ассалом ва раҳмат. Овозҳои булбули Тоҷикистон давай говчаронӣ ба ёдмон омад. Роҳат мекунӣ, айси шамол, айси овозҳои паррандаҳоам хе ҷикр бигир, ҷикр бигир мекунанд. Шинохтум. Мегӯянд, шумо бачаҳои ёшо дӯст медоред, рост? Алишер, девона, Зулфиқоров надидӣ? Зулфиқорро надидӣ? We are the brave, we Не, are the ростӣ. bold. We can be Э, бача, дар ҳамин прямой эфир ҳам занг задеса. Салом, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, тоҷикон, бародар Денис. Э, лаббай, Денис, навис, чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилла, меша. Якутия, Якутия. Кай рафтӣ, Шаҳром? Дина да ҳамиҷа буди, чӣ қай Якутия ди? Ака Исмоил, аяму ҷалабако дорӣ, бихарем? Ҷалабак не, ҷалабак, рости гап, дар ҳамин хона мумкин бошаву дидан дар кора. Сен христиан. Шаҳром, ту дина да ҳамиҷа буди ку, линия гаштиса буди ку. Исмоил Қаландаро дидӣ, бигӯ, айнан бачаҳои панҷ саломаш бигӯ. Гап нест, иншалло, роҳат. Банан, лаваш интересует. Салом алейкум аз Калининград, зинда боше. 11-ум да, э, бача, ядам да рафтӣ ту. Салом аз номи бачаҳои вақт, зинда боше, бачаҳои вақт. Омадем, ҷавоб надодем. Қатъи кӣ рафтӣ, пеши кӣ рафтӣ, Шаҳром? Ту ҷавоб додесам, аяла. Исмоил, моҳигирӣ намери дарёи Кофарниҳон? Рости гап, ман моҳигирӣ нестам, мардак борӣ. Ман моҳи, моҳи шику. Оҳ, духтарҷони ман, биё ку. Ту дар куҷо будӣ? Да, духтари мега: «Папа, купи машину». Гап нест, мехарем, биёй ту, биё. Духтари ман пиёда биромада, бефарашда чи мега: «Папа, купи машину». Бобои қанда роҳӣ кун моҳигирӣ. Рости гап, ман обозӣ рафти дарё Кофарниҳон. Э, ман ӯ дарёи Кофарниҳон да обозӣ карагӣ нестим ягон бор. Акаи Симиганҷ кадом ноҳия дай? Шаҳри Ваҳдат дай, Ваҳдат да, шаҳри Ваҳдат. Салом, сози, хуби, ака? Як реклама накардӣ. Э, неке, Сормонҷон, ту ҳами як чи реклама гуфтӣ. Видеои хуб хуб кун, бародар. Реклама иними худиш реклама. Сорбон ТВ да, бародаро, дароем, 366 нафар. Ҳами Сорбон ТВ бародари моро як дастгирӣ кунем. Ягон чиз нахаридӣ? Ягон чиз нахарида? Охи, ман магазин тахтаву чӯ тахта рафта будам. Чун тахта харидам, то дар пишти хона барои чурда мехарам, иншоалло, мехарам. Майли, чӣ ба духтарча? Э, гудакай, чӣ дар кора дар эфир мумкин неста. Ассалом, ака, созӣ? Алҳамдулилла, меша, соз, раҳмат. Панот ба Худо, ака. Шаҳром, кай рафтӣ ту Россия? Пеши кӣ рафтӣ ту? Исмоил, кай омади теҷики? Хела шуд. Салом, сози, хуби? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат, соз тен. Рамазон да омадагӣ будам, рӯзи якуми Рамазон. Саволоро ҷавоб омадам, ҷавоб додесам ку, аялав, ҷавоб додесам. Чӣ хел ҷавоб надодесам саволотона, аялав, ҷавоб додесам. Салом, свет ҳаст шумода? Не, ози нестай, наомада ози. Свет наомада? Не, свет нестай, свет лимита. 3 саат бегай, 3 саат саҳрай, 2 саат саҳраем хеле. Салом, ва алайкум ассалом. Тахтота мегирем. Рафт бена. Палтонта бирор бара, хунум ҷазир. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Як савол дорам шумода. Чӣ савол инсоне ман? Баъд кампири модармона қурутобоша ёд кардем. Хезем биёен охи, қурутобоша ёд кардем, хезем биёен. Салом, сози тенҷи акаҷон. Алҳамдулилло мешава, раҳмат. Соз тенҷ хуб. Ака Исмоил, чанд фарзанд дорем? Якта. Ака Исмоил, далдахӯрӣ дар баҳор теҷекӣ рафтагия. Илтимоси бародарон, духтарҷон. Не, не. Рафт оли вай ус рафт, ғам натеша. Вай худиши так ҳамун хелам блогер шудесай бо. Димай чем чӣ хароб? Омад чӯ тахтахарӣ рафта ҷамъ кувая? Ман чӯ тахтахарӣ рафта будам? Омаде я овоз намекунӣ. Овоз мекунам ку, ҳамин видео карда будам дар интернет, дар группарам гап зада будам. Овоз мекунам. Как вас дела? Всё нормально, алҳамдулилло, саломат. Ай куҷои таҷикӣ? Ай шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ. Ай подавониёт нақл. Ака подавониро бисёр нақл кардем, ҳарчи ҳарчи гуфтанд, ҷанг мекунанд, бисёр мегӯянд нақл накун хеле чизоро. Девона пироста шу ҷавобаш дод. Зиндагиш клеб мешавад, ака бо ҳечи чӣ хел мешавад? Дугона, дугона. Ман баро намедонам охи апа. Ман хеле масъалаҳо да намефаҳмам ягон чиро охи. Ягон муллоро пурсен охи, ё ягон муллоро пурсен, аҳли илма пурсен, ман намефаҳмам хеле чизоро. Э, Симиганҷ. Бале, бале, Симиганҷ тарафи Ваҳдат. Ягон оғил мекунӣ? Не, хона кардесам, рост мегӯян охи. Дар ҷое ки шишта эфир дорӣ, хонаи кия? Хонаҳои падарим. Ваҳдат чӣ хела ҳаво? Ҳаво нормал нест, гарм шуда. Як ду рӯз пеш барф буд, барфҳо об шуда, салқин шуда, аллакай дига баҳор шудага. Подавонӣ нақл ки. Ғами дунё нахӯрай дил, ғами дунё гузар дорад. Зи бесабрӣ макаш ташвиш, шаби дунё саҳар дорад. Барои нокасе ай дил ҷавониро макун қурбон. Мисоли одамӣ дар роҳ ҷавонӣ ҳам гузар дорад. Салом аз Сирдарёи узбек. Зинда бошед мардуми Узбекистон. Мардуми Сирдарё ака мегум ин қасухонат баланд биромадесай, мегум рӯзадор нести ай рангиш. Не, не, ман алҳамдулилло бародаро рӯзадорум, алҳамдулилло, чӣ хел берӯза мешавад? Рӯзадорум, алҳамдулилло. Ман ака овозум ҳамин хи худаш баланд ай, оли бо пас гавзеси. Оли пас гавзанӣ ма ҳамсояҳо ба дод омадаган ай дасти овози мана. Ман овозум худаш ҳамин хел баланд ай, модарзод ҳамин хел овози бурро дорум ман. Овози фалакӣ ай овози ман. Ака Исмоил, барои рафиқои номарди аз сухан. Қуртобхӯрӣ фарёд накардам барои ава илҳомҷон хоҷа. Просто ҷавоб гуфт, гап неда. Манам ай ҷамоати Симиганҷ, ай ҷамоати Симиганҷи давлатҳои исломӣ. Чикрӣ биромада, чикрӣ не, оли чикрӣ набиромада, чо кади? Ягон қиссаи маънавию маснавӣ бугӯ ки медонӣ бира. Оли ай маънавӣ, ай маснавӣ маънавӣ мегирам, дода раҳ тагум мекунӣ. Нархи стройматериал чӣ хела? Беҳад қимат. Бовар ки нарху навоам қимат ки ин имрӯз ман худам стройматериал харидам оварам. Бовар ки як ҳодиса дар худо. Та ки ҷои ман шаҳри Ваҳдат ай даси мегӯяд ҳамин савол қати безар та ки ҷои, та ки ҷои. Садқаи овози шишини гап нест. Салом ҳамшаҳр. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, саломат. Чо кардӣ? Ҳама хуба, алҳамдулилла. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Овози паррандаҳоро гӯш кунен. Иси майна, иси чимчиқ, иси булбуло. Ҳами булбул оли набуромада чи? Чимчиқо буромадияну? Биё, мара хуш кун, агане. Эшматов Тошмат. Биё, хи ссылка и ютуба дар чӣ пафтагим дуро бахшиш. Салом, нағме, алҳамдулилла, меша. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи баракату. Булбул саҳар мехонад. Не, охи, саҳарорам нахондаста. Барои маснавии маънавиро донистан хондан дар кор. Бале, рост мегӣ. Бугӯ, ай қавристон наметавонӣ гуфта. Бугӯ, ай тахта кадоме бихара, чӣ нависонда? Тахта кадоме бихара, мефурӯшум, эълон куда. Куҷоя тахтотон? Чумчуқш чия? Як намуди парранда, гунҷишк меган ку, мо да чумчуқ меганша. Бале, алҳамдулилло, дорум, саба дорум. Привет, Гелена, привет. Ака Исмоил, қати лангари лангари гап задагӣ, як шеър дар болои мурдамарастаи чия хондагӣ, я бошав. Акаҷон, шеъри чӣ намегӣ? Мурдапараст нест вай, я шеър вай дар ҳамун канал мондагия. Бисёр одами хуби меҳрубон. Зинда бошӣ, ҳазорам. Зулфиқор Раҷаб, салому алайкум, созена мешава, алҳамдулилло. Со Тоҷикистон даи? Бале, дар Тоҷикистону. Ин Шаҳроми Ашур чӣ рафтай ку? Якутия рафтай ку? Вай хизмат давлон. Ӯ рӯз ман дар ҳамин сарексо дида будам ша. Ҳозир нав нависондаи манда мега дар Якутия. Э, вай дина рӯзак динак ман дар ҳами чӣ дидем, линия гаштиса буд, маршруткада. Зани дуюм намегирӣ, мега. Зани якум қавма накунад, ҳамҷа шита. Акаи суол ба пеш. Саломат бошед. Шумо ай Бонгурае? Не, ман ай чиён, ай Симиган. Бонгура да хонаи апамай. Язнам, ай язнаҳо мардаш ай Бонгура, ай уҷа бисёр мерам Бонгура. Мумкин дар Бонгура ман дидагӣ бош. Свет аст? Не, не, свет нест. Всем привет, привет, привет. Ай Тоҷикистон, Сирдарё район, Хунобод. Бисёр забондӯстем, мактабҳои тоҷикиро дар набастаем. Зинда боше мардуми Сурхандарё. Ай ки ҷоя, ака? Ай Ваҳдат. Есть кто русский? Не, здесь нету никого. Моҳи шарифи Рамазон барои ҳаматон табрик мегӯм. Парвардигор гуноҳи ҳар яке моро биомӯзад. Омин, омин, раҳмат. Э, кор боро чӣ шуд? Алҳамдулилло, кор боро шуд. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бро, мо бачаҳои Питер ҳастем. Мардуми Питер, зинда бошен. Бародар, шумо ҳар рӯз файродӣ надоред? Шумо хуруси файродӣ надоред? Э, хурус надорем, на мурғ дорем, на хурус, я на гов, на буз, дига ҳамаш халос шуда. Хона да ҳеч ка нест, охи, кӣ нигоҳ мекунад? Акам дора, ҳамсоягим, да ҳамин дар ба деволем, гӯем, қати акам я ҷоя ҳами я ҳавлӣ даем. Акам дора, гов дора, мурғ, хурусам дора ва ҳама чӣ дора. Ман худам надорам. Ака, ҳамун шеъра бихон, илтимос, барои номардон. Ҳайронам аз мароми ин мардуми паст, ин тоифаи зиндакуши мурдапараст. То ҳаст ба зиллат бикушандад ба ҷафо, то мурд ба иззат бибарандад рӯи даст. Салом аз ноҳияи Ҷайҳун. Зинда бошӣ. Ту аз занат метарсӣ, несонда? Эҳтиром мекунам. Ака Исмоил, ягон бор хонагиҳото барои рафиқот ҷангат кардагианд, ки қатъи ҳамаи ҷураҳот безор кардӣ, ҳар ҳафта меоянд? Не, рости гап, мана модарам рости ганда ҳамкурсома ҳам хел эҳтиром мекард. Ҳар ҳафта ҳамкурсом қариб хона меомаданд. На самом деле ягон бор ҷангум кардагӣ нестам. Ман наоборот, бо на ҳамкурсом намеомаданд, очам ино мепурсиданд, ки чӣ ва ин ҳафта наомадан, хеле хеле гуфта мепурсиданд. Ман дар хизмат будам, ҳамкурсом хонаи мо меомаданд, мерафтанд. Хеле ягон бор ва не. Исмоил чала чӣ хелай? Исмоил чала чӣ хелай? Чала кия? Салом алейкум, сози, хуби, ака Исмоилҷон? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Неъмат Зариф шуда. Исмоили чала чӣ хелай? Созай, нағзай, алҳамдулилло. Свет дорем, бро? Свет не, надорем. Ва алейкум ассалом. 50 фоизи дига мона телефон куш, ака. Свет да ба бегаҳ меояд. Свет ҳозир мебиё уже. Сирдарё зинда ва ягона нишонте. Беақлай чия, барзаго? С какой страны? Таджикистан. Чӣ ба ответ нест? Ответ додестам ку, ака. Салом, ҷӯшу гарми ғарибӣ, ай бачаҳои Фархор. Бачаҳои Фархор, зинда бошед. Зиёвиддин Султонов, зинда бошӣ. Ва алейкум ассалом. Тарафҳои Файзобод кай мерӣ? Рости, ҳоли кор бор дорум, кор кардестам, бекор нестам. Бекор шом ягон ҷо нарафтам. Рости, ҳами Душанбе рафтум, як бор, ду бор Душанбе рафтум, гаштум, омадам, тамом. Дига ягон ҷо нарафтам. Ҳозир ай қафои ҳами кору бор, Рамазон ай ба охи. Бале, ташаккур, зинда. Ҳозир узбекча не понимаю, узбекча bilmayman. Салом ба мардуми Сурхандарё. Мардуми Сурхандарё, зинда бошед. Фархорҷон, ба пеш. Шлёпка, худат шлёпка, беақла чие? Пат шлёпка нависонса. Кадомиш меомад бисёр? Кадомиш меомад бисёр? Ин кадом ҳамкурсай? Ахи кофтестай мана. Миш меомад бисёр. Ака, номошона дар иҷа нагирам, ҳамаш меомадан қариб. Барои бачаҳои Фархор. Зинда боше мардуми Фархор. Тарафҳои Файзобод бура, акай, аз съёмка кун, парто, иншаалло. Саломат бошед, саломат. Фархорҷон, ба пеш. Узбекча, узбеклар борми? Рости гап, ман намефаҳмам узбекира. Ман шаҳридан тоҷикман. Сезни гап. Саломат бошед. Ты русский или не русский? Не русский, ман худам фархориам. Зинда бошӣ, мардуми Фархор. Гап нест, акаҷон. Ман валло хата якум бора дар ҳамиҷа дидум, гапзанита кайф кардам, ба худо, ширин сухан, ака, гап нест. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Зиёвиддин Султонов, зинда бошӣ. Он узбек? Нет, я не узбек, я таджик. Я не понимаю узбекский язык. Узбек тушумасун, о тушумасун. Ака Исмоил, зиндадил ҳасан бошӣ, зинда, саломат бошӣ. Шумо ай куҷои? Ман аз шаҳри Ваҳдат, айдаҳаси. Мига, а бача, ҳамин савола миллион бор додем ма. Салом алейкум. Ва алейкум. Дар хона қурутоб карданат? Қурутоб, ростӣ, қурутоб не, қурутоб ҳамин соли дуроз қурутоб хӯрдем ку. Шикош ҳамаш узбекан тра. Е, на, ҳамин бародаро, як ҷои мо. Салом, теҷике, зинда бошӣ. Ва алейкум. Алло нигаҳбонут ҳаматон боше, бародаро. Ширин, зинда бошӣ. Ваҳ, ака, авқоти ман қариб тайёр шуд, ту наромадӣ ҳолиам. Ранг рӯи марду номардон якест. Солҳо бояд бигардӣ, то бидонӣ мард кист. Бале, усубеса пишти эфири ман. Ислом, ай куҷо мешӣ? Ай Ваҳдат, ай Симиган мегӯм. Дилором, бо ҳамин ту пурсеси, ҳамин хафа шудам. Барои чӣ хафа мешӣ? Перевод кунам? Перевод кунед, бале. Салом из Узбекистана. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Пишти эфири ман усубес мегӯм. Барзабода эфир омадастӣ. Ака Исмоил, шидагие ки ҳамкурсота хонаи ҳамсоя ту туй бурда бошӣ? Ё кӣ боша ин? Ё Мирзо Хуҷай, ё киай, ё Мавлавиай. На самом деле ман ҳамкурсома туй бурдагӣ. Ин кадом ҳамкурс ман? Ки ту? Мавлавӣ ти? Абдулҳаким тиви? Салом айнам бачаҳои Бохтар, Қурбонтепаи пешина. Зинда ва дилором, тақдират калид дорӣ. Исмоилҷон, 10 гусолача, 10 барача бугӣ, хона дамон, захираи хона. Оле ҳами крышара занем. Арбобӣ рафтӣ, братишка, хонаи ман? Не, ба раҳ гузаштим, арбоиро нарафтам озӣ. Салом из Россия. Не, бародар, ҷои кор надорӣ? Дар Тоҷикистону, бародарҷон, охи. Биёен меҳмонӣ, насиб, иншоалло, мерам. Ты кто по нации? Таджик. Эй, ами Илҳом, ту кӣ? Илҳом, ман да нависон, ту кӣ? Ту ё ки Абдулҳафизӣ, ё Мирзохуҷаи, ё ки Абдулҳаким. Исмоил, салом ва алейк, ака Исмоил. Кам-кам шӯхӣ кунам, ҷангм намекунӣ? Не, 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 не. Меша, Исмоилҷон, шуморо Худованд нигаҳдор бошад, соҳу саломат ва аҳли оилатонам ва духтарчаи нози носта. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Ака, ягон лаҳзаи ай кӯдакӣ то ҳозира дар ёдат бо? Э, ман ҳама лаҳзаом дар ёд ман. Ман ай кӯдаким то ҳозира ман ҳама чизм дар ёд ман қариб. Ин шеъри иди алифбом дар ёд ман. Синфи якумин полный дар ёд ман. Ман хотираи ман сахт, ҳама чи дар ёд ман. Ҳамин ҳозиро, корҳои ҳозира дар ёд мемонад. Корҳои пешина ҳамаш дар ёд ман. Ҳозиро фаромӯшхотир шудаем. Аёду мебуро баъзе вақт. Ав давраҳои пеш, корҳои пешинам ҳама дар ёдам ҳастанд. Салом, мардум панҷ ҳастанд. Мардум панҷ, зинда бошед. Нақл ки бихандем. Рости гап, ака, бисёр нақло кардам дар ҳамон эфиром, ҳарчи гуфтам, ман дигар мегум накунам. Памятат соз буда. О, памятам созай, алҳамдулилло, хушрӯай памятам. Памятам созай. Исмоил братан, салом, братан, салом расон. Ҳасан Хайриддинович. Кадом братан ма? Кадомиша мегӣ? Ягон бор дар ошхонаи мактаб барои авқот ҷанг? Не, мо ошхона дар мактабмон ошхона надора. Як буфетчаи майдаак буд, тамом. Барои бутерброти ходок ҳам қад ҷанг мешидем, занозани як карат як ҳамкурсум хе як бутерброд 25 дирам буде ама. О, 25 дирам будем, хе ними нона, ини қаки нона мебирид, дуруста, калбаса буд, тамом. Барои ҳавай қатим Қосими ҳамсинф хе ман бутерброта гирифтам, қапи дар дасти ман кашокаш кардам, дар таи муш гирех рафт. Барои бутерброд ҷамъ шудагӣ. Ака, калид нест бода? Не, калид одамои ношинос да наметавӣ калид. Ака Исмоил, шидагие ки дар маршировка хата гарени гирифта бошӣ? Не, ман гарени буде. Ислом, ислом, ҳаво абра нав аб э аму клёнкара буро, тахтаҳоро барам пӯшонам, клёнкара тайёр кун, шав борона бура ки вай не мепӯшонам, саҳарда мегири, ҷамъ мекунам, мегирам, шав борон назана яке. Ака Ислом, каракӣ накун, хита калид нестай мода? Не, не, калид наметиҳам. Ммм куҷо хондагӣ, брат? Ака, ман Донишгоҳи миллӣ хондагиам, Донишгоҳи миллӣ, университет. Илҳом, хайр, фаҳмидем ки кадом ҳамкурс монӣ, не ки номта алиш кардагӣ, номи асосӣ дига чия? Барое ки ман номи ҳамкурси Илҳом надоштам. Ман тоҷикзабон нағз мебинам, гап нест. Зинда бошӣ, Дилшод Толибов. Ака Исмоил, ҳозир дар куҷое? Ҳозир дар Симиган, дар хонамо, яъне ми рӯи раҳрава ки хонамо шиштем, ҳавои тоза боду, ҳавои тоза да ин инҷа да як курпача ман ақлм намегирам, ина партам. Салом ва алейкум ба салом. Ака Исмоил, ягон бор дар донишгоҳ сумои бачаҳоро хӯрдагӣ? Неки рост ша гӯ, неки ака, хӯрдагӣ нашуд чӣ? Ман маънои чӣ дар назар дорӣ? Ай кадом ҳисоб пулошона хӯрдагӣ бошам? Инам кадом ҳамкурс вай? Инам кадом ҳамкурс вай? Кампири модару дар хона? Не, дар хонаи момам вай, ҳозир дар хона нест. Дар донишгоҳ доим мезаданаш. Саёд теҷе, не, рости мана ягон бор назадиям. Не, ҳамкурсҳо медонам мана кӣ мезад, мана назада ягон бор. Ҷанг мешидем ягон вақт, ягон вақт, тамом. Ака Исмоил, калита додӣ, монуш мошин кани. Чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан? Магар онон ки ғам хӯрдан намурданд? Берав, аз кунҷи қабристон гузар кун, бубин ки мурдагон бо худ чӣ бурданд. Бале, салом алейкум. На каком языке? Таджикский язык. Тоҷикистонликми шумо? Бале, бале, Тоҷикистон омад. 96. Салом алейкум. Ман худам мезадам. Не, дурӯға нагӯ, Саёд теҷаи, мана ягон донишгоҳ да ҳеҷ кас задагӣ нест, рӯ тасиёнак. Ини Илҳом ҳамкурс май, точно медонам. Саидахон соз, тоҷик. Мадина дар бол. Худу чӣ мековӣ, агане дар эфири ман? Привет, откуда вы? Таджикистан. Салом алейкум, Ӯзбекистонда саломлар. Салом, мардуми Ӯзбекистон. Бачаи зиёд када. Омин. Уна уҷа кай меои Питер? Насиб кардагӣ боша, Питер ба наздикӣ. Ҳисоби ҳамкурсо хӯрдагӣ, худи ягон бор ягон чӣ хӯрдагӣ? Ин ҳамкурсо медонанд, ман на самом деле сағирӣ дасткушод будам. Ҳамкурсо медонанд, ба худ таъриф нашава ки. Ҳамина килонка. Ин навай ку. Медонӣ чон каян? Ай ба э охиратона фикр кунед. Оятулло, худам охирата фикр ку, эфири ман надурохӣ. Бародар, чӣ мекоӣ дар эфири ман? А? Шумо Тоҷикистон доен, ака? Бале, ман дар Тоҷикистон. Ака, гап надорум. Саломат бошед. Ватан кай рафтем? Хеле шуд омадан мо ватан, хеле шуд. Ман фикр мекунам. Фикр кунӣ, эфири ман надорохӣ. Фикр кунӣ, бародар, чӣ мекоӣ дар эфири ман? 96, 96 сола. Ман фикр мекунам, Оятуллоҷон, иҷа ҷои хеле гапо неста. Бародар, фикр кунӣ, тарав. Гуфти ҳамун гапо ки, бародарҷон. Гумша. Завур ахмоқ туғри. Бача чӣ хел деҳқон, бача ку ҷомаи деҳқонӣ? Ҷомаи деҳқоним дар хона. Э, ҳам ҷомаро техно хӯрм масалан. Дорем нима беаптиту. Э, бача, ҳами эфири ман да ҳама бародарои ӯзбекзабон омадиян. Акҷон, Исмоил дар мактаб муаллим ҳамаро мезад. Мана не, як рӯз як дурӯғара дилоро. Ин ақли ака Исмоил ҳамкурсота хона файрод кардӣ? Иншаалло, файрод мекунам. Файрод накардам, мекунам оли. Насиб. Ҳар омадагим да файрод мекунам шуно. И омадагим да накардам оли файрод. Мерем оли. Оли рам корута кунам, мебарам. Насиб кардагӣ боша, ини охири Рамазонда, иншаалло, як рӯз ифтор мекунам, даъват мекунам ҳамашон. Саъдиё, Шерозиё, таълим наде бадзодро, бадзод агар одам шавад, санге занад устодро. Олагон тоқира мон дар сарудака. Тоқира тоқи дахура. Хайр, зинда бошед, тоқирамон мемонем, иншоалло, оли тоқирам. Неки афсӯс, Россияда нестам, як қурутобхона қурутобота хӯрем, неки иншоалло миём ай Англия. Гап нестай, бале, мехоҳем. Гап нест, ай ромити ранг гирифтӣ, чӣ карат файрод накардӣ? Ай ромити ранг гирифтӣ, чӣ карат? Э, ношигрив ромити як. Не, и карат, и карат охир омадам ки Рамазон шуд, иними омадам, пагон шуд, пагои дигаш Рамазон шуд охи. 2 рӯз пасш Рамазон шуд, короче. Барои ҳами 2 рӯз пасш не, астағфирулло. Омадам, короче, чанд рӯз пасиш Рамазон шуда мехешид, як ҳафта пасишам хеле. Короче, ами омадам, як 2 рӯз истодам, ки Рамазон сар шуд, дига ба ҳеҷ карам нарасидем. Ай куҷои Кӯлоби, ака? Ман ай Кӯлоб нестам, бародарои азиз, ман аз шаҳри Ваҳдатам, аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиганҷ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Э, бача, 2 саату 40 минут шуд, ман дар эфирам ку. Қая боро 3 саатш кунем, ба халос, а ҳамин 3 саат мекунем, ша мебурам, мерамам. Чӣ гуфтем, розӣ ҳаминда? 20 минути дигарам чақчақ мекунем. Свет доре? Не, свет нест, свето мурдага. Салом, ака Исмоил, хунук хурдӣ? О, камтар хунук хурдум, як ҷома пӯшидам. Фаҳмо, хунук шуд, охи бегаҳ шуд. Манам, э, бача, ина 3 саат меша дар эфирам. Фаҳмо, ака, ягон гарои, ягон герои? Не, геро нест. Шом нашида? Не, нашида, вале хова. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. 100%, 100% зинда бошӣ, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат, зинда бошӣ. Не, оли шом нашида. 100%, саломат бош. Ба пеш, Тоҷикистон, ба пеш! Духтари ман дид, чӣ мегӯяд? Тоҷикистон ба пеш! Ме тез бура, асра биход, мехезе, мекушем, эфира мебуроем. Ака Исмоил, чизе менӯшӣ, мепӯшӣ, мезебад. Э, гап нест, зинда бошем. Ҷома зебидай ман, ин ҷомаи хонапӯшак ман. Ай куҷои Симиганҷ? Ай дирни ҳами Симиганҷ худаш, бародар ман. Ай Диамон салом, мардуми Диамон, зинда бошен. Диамон таробе дар куҷо хондаси? Дар масҷид мо. Алов мекунанд дар хона, дар печка? О, алов мекунанд. Алов, беалов чӣ хела алов мекунанд? Гирми пеш печка гармак да дига. Ами Ромид дар хонашон боша, ами Ромитӣ дар хонашон боша, дар ҳами Тоҷикистон ая, намедонам, не ки телиш накард. Э, не, ман қатъия гав назадам, хела шуд. Асал ваъда карда будам, хе фиреб кард, дига қатъи гав назадам. Маҳмуда мешиноси? Кадом Маҳмуд боша? Файзулло Фозилов, Маҳмуди газелиста явай мегӣ? Акай Маҳмуда мегӣ? Шаҳзода, дар эфир метавӣ, мегӯм. Пеш телефонам бе. Чаро мехӯрӣ аз баҳри? Мешиносум, акай Маҳмуда мешиносум. Нав ҳами эфир да додараш ҳаминҷа буд. Додари акай Маҳмуд, акай Баҳрло, нав да ҳаминҷа буд, ҳоҷи Баҳрло. Соат чанд шуд? Соат чанд шуд? И бача, соат 17 шуда. Бале, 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 бале. Чӣ пӯши, чӣ хел бихӯрӣ, мезебад. Гап неста, зинда бошӣ, мавҷигул. Э, манаём, хе биёен, хезе биёен. Росто нахӯр, авқота болай. Рафт сари дастархон дошин, хӯр. Росто нахӯр, болай. Хӯрдантон аҷоиб. Гап неста, ҷота, зинда бошӣ, ҷомата. Шифир акҷо? О, осу. Э, оли ба ман худам мерам, мебиёрам. Ё ки оли гудако биёрам, мебиёрам. Не, клеёнка намеша, клеёнкара дуро. Ман хиёлам клеёнкаҳои кӯҳна, ин клеёнки навай на кана ҳайф меша. Инҷо дар бораи чия эфир? Ҳам ту суҳбати одия. Ка Исмоилҷон, барори кор, дар личка тел тел кун. Охи, ки худат дар кадом личка тел кунам? Ном танавис, ман кира телефон кунам? Что там? Алҳамдулилла, ҳама хуба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Илҳом, худ ном танависон, ман телефонат кунам. Охи, кадом ҳам курсми? Илтимос, хӯрданота дар шом эфир. Э, не, як ҳарчи менависонам, ба аккурат мекунам. Дар хонати? Бале, дар хонаам, алҳамдулилло. Привет из Уфа. Мардуми Уфа, салом алейкум, привет. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Э, ай гавзанга даҳанам дар кард, сари шумо дар накард. Фикр кун, хушрӯ, баъд тел кун. Охи. Ту ё Абдулҳакимӣ, ё Абдулҳафизӣ, ё Мирзохуҷа, барое ки ман туи ҳамсоёмон ҳамин се ҳамкурс ма бурдагӣ будум. Туи ҳамсоямону ҳамсоямона хешо шуд. Сиёвдин хароҷа, салом, салом алейкум. Чо кадаши? Ҳама тенҷ, алҳамдулилла. Ака Исмоил бачаи хуби, ҳама дӯстат медорад. Саломат бошен, зинда бошед. Шуморам, шумо худтон инсонои хубен. Ҳар инсоне ки моро инсони хуб қабул кардагай, значит, худаш хубай. Худаш хубай, ки моро хуб қабул кардагай. Агар ки худаш хуб набошад, значит, ранги ними дига одамое ки медурӯянд, ахорат мекунанд ку. Охиронаш Мирзохуҷаи ту. Айрку салом, зинда бошӣ. Мирзохуҷа ти нон та Илҳомҷон монди. Кия авлоди шумо Илҳомҷон? Айрку салом. Таробеҳ мери? Мерам, алҳамдулилла, мерам. О, что там зади? Мерам, таробеҳ мерам. Ё ами чуҷата нишон тиём, хата нишон нами. Ина чуҷи духтари мана диде, ина тамом. Гира. Э, зинда бошӣ, Мирзохуҷа. Чӣ хеле, чӣ ҳол дорӣ? Саломатиёт хуба? Ҳама тарафат созӣ? Мардум надиди анами чуҷи. We are the brave, we are the bold. Ака Исмоил салом, ай бачаҳои We панҷош. are the brave, we are the bold. We can be Зинда бошӣ, anything, зинда бошӣ. anything, Чанд фарзанд дорӣ? Якта. anywhere. We are the light. Аллоҳ нигаҳбонтон, бародарои азиз, паноҳтон ба Худо. Эфира мекушем. Ман мехезам ай қафои чуҷа коратёфтими. Чуҷа корат чӣ мегӯяд? Чуҷа коратёфтими. Аллоҳ нигаҳбонтон, паноҳтон ба Худо. Аллоҳ худату, аҳлу байтату, фарзандото нигаҳбон бошад. Гап нест, зинда бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон. Ака Исмоил, мегӯянд рӯзахири бобои Лангарӣ. Астағфируллоҳ, шумо нахоҳам гапа гӯен, дурӯға нагӯ. Бобои Лангарӣ гапа намега, бобои Лангарӣ гапа намега, дурӯға мега. Ҷанг кадест, ёдовар давлат не хезм. Охи, бо ай қафои як кор иқа тахтаву чӯ тахта ворагим, рӯи аваёро ягон латай толай килиока ягон чи шону моли борон мезанам, мара ҷазир мекунам. Акаҷон, салом, хонагорам. Иншаалло, гап неста. Свет омад, ма телефони мана бар заряд, э чизи батареи мана зарядамон. Майла, э светои морам ина омад, ина светорам омад. Аллоҳ нигаҳбон. Стройка дорӣ? Ё, стройка дорум. Паро, паро.